qati. Kasi zana oshjon shava, hamma chish qati. Jash agar huy kine ina parday, i dalshe ina merava. Shahra mebinen ina dominav, i dominavay. Xona da dominavay. Xo'p, usonsha kasi zana dar nasibsh kina burburi mexom amada kasi zana usonsha khidsh chkheli ki fora mekna. Ҳасен дизайни қати паталоқша ҳамаша кадагиян дӯстони азиз. Бузии муда чӣ ҳаста чӣ нестай. Бузии муда 5 квартирай. Мобайни 5 квартирада 2 дихонай, квартираи калонмон 4 хонай, 1 коттеҷай, 1 мошин Land Cruiser 300-ай, 1 мошин Lexus RX 350-ай, 100 дона конверт 500 сомонай, 100 дона конверт 1000 сомонай ва 2 дона конверт 50000 сомонай, 1 дона конверт шохҷӯиза 100000 сомонай. 100000 сомон имрӯзда дӯстони азиз шумо метавонед ки $10000 ам ҳисоб кунед да. Хай қирб ба узи ҳамхарӣ бозӣ мекунад, хай $10000. Эйна номери хона, номери 1 нишон додем, номери 2 нишон додем, номери 3 нишон додем, номери 4 нишон додем. И хона номери 5. В общем дӯстони азиз хуш омадем. Бо як бор дигар мегӯям ман аз Тоҷикистон, канали мо. Бидроен ҳатман подписаться кунед. Билето ҳаст, билето рафтестай харидорӣ кардам гирем. Зинда бошед. Ассалому алайкум, хуш омадем ба канали ман аз Тоҷикистон. Дӯстони азиз, ина хонаи мо номери 5, як хонамон. Ина қати мебелош қати ини мебел хидш $500 места. Диван, кровать, 18 куба кондиционер. Дӯстони азиз, ремонт как надо. Ини курпачо и временная, ё мераванд. Фақат инами хонада фақат мемона, қолин мемона, ини гардероб мемона, шпанер. Хуб, диван, кровать мемона, парда, ҳама чиш мемона. Ини чизо ҳамаш мемона, кондиционер, ваннаш, ваннау, ҳоҷатхонау, ҳама чиш, как надо, ина зеркало, машинка, стиральная машинка. Хуб, кухняшда обыкновенная кухня, кухонный гарнитур, ина холодильник. Қати кухонный гарнитур, ҳамаш қати. Каси зана ошиҷон шава, ҳама чиш қати. Ҷаш агар ҳуй кине ина пардай, и далше ина мерава. Шаҳра мебинед ина доминавай. Хона да доминавай. Хуб, усонша каси зана дар насибш кина бурбурӣ мехоҳам амада, каси зана усонша хидш чихели ки фора мекунад. Ҳасен дизайни қати паталоқша ҳамаша кадагиян дӯстони азиз. Бузии муда чӣ ҳаста чӣ нестай. Бузии муда 5 квартирай. Мобайни 5 квартирада 2 дихонай, квартираи калонмон 4 хонай, 1 коттеҷай, 1 мошин Land Cruiser 300-ай, 1 мошин Lexus RX 350-ай, 100 дона конверт 500 сомонай, 100 дона конверт 1000 сомонай ва 2 дона конверт 50000 сомонай, 1 дона конверти шохҷӯиза 100000 сомонай. 100000 сомон имрӯзда дӯстони азиз шумо метавонед ки $10000 ам ҳисоб кунед да. Хай қирб ба узи ҳамхарӣ бозӣ мекунад, хай $10000. Эйна номери хона, номери 1 нишон додем, номери 2 нишон додем, номери 3 нишон додем, номери 4 нишон додем. И хона номери 5. В общем дӯстони азиз хуш омадем. Бо як бор дигар мегӯям ман аз Тоҷикистон, канали мо. Бидроен ҳатман подписаться кунед. Билето ҳаст, билето рафтестай харидорӣ кардам гирем. Зинда бошед. Ассалому алайкум, хуш омадем ба канали ман аз Тоҷикистон. Дӯстони азиз, ина хонаи мо номери 5, як хонамон. Ина қати мебелош қати ини мебел хидш $500 места. Диван, кровать,
18 куба кондиционер, 18 куба кондиционер, дӯстони азиз, ремонт как надо. Ини курпачо и временная, и курпачо ё временная ё мераванд. Фақат инами хонада фақат мемона, қолин мемона, ини гардероб мемона, шпанер. Хуб, диван, кровать мемона, парда, марда ҳама чиш мемона. Ини чизо ҳамаш мемона, кондиционер. Ваннаш, ваннау, ҳоҷатхонау, ҳама чиш, как надо, ина зеркало, машинка, стиральная машинка. Хуб, кухняш да, обыкновенная кухня, кухонный гарнитур, ина холодильник, қати кухонный гарнитур, ҳамаш қати. Каси зана ошиҷон шава, ҳама чиш қати. Ҷаш агар ҳуй кине ина парда, и дальше ина мерава, шаҳра мебинед, ина доми нав, и доми навай. Хона да доми навай. Хуб, усунша каси зана дар насибаш кина, бурбурӣ мехоҳам амада, каси зана усунша худаш чӣ хеле кифора мекунад. Ҳасне дизайни қати потолокша ҳамаша кадагиам, дӯстони азиз. Бозии мода чӣ ҳаста, чӣ неста? Бозии мода 5 квартирай. Мобайни 5 квартирада 2 духонай, квартираи калонмон 4 хонай, 1 коттеҷай, 1 мошин Land Cruiser 300-ай, 1 мошин Lexus RX 350-ай, 100 дона конверт 500 сомонай, 100 дона конверт 1000 сомонай ва 2 дона конверт 50000 сомонай, 1 дона конверти шохҷӯиза 100000 сомонай. 100000 сомон имрӯзда, дӯстони азиз, шумо метавонед ки $10,000 ам ҳисоб кунед, да? Хай қирб бозӣ ам хари бозӣ мекунад, хай $10,000. Ина номери хона, номери 1 нишон додем, номери 2 нишон додем, номери 3 нишон додем, номери 4 нишон додем. И хона номери 5. В общем, дӯстони азиз, хуш омадем. Бо як бор дига мегӯм, ман аз Тоҷикистон, канали мо. Бидроен ҳатман подписатсия кунед. Билето ҳаст, билето рафтестай харидорӣ кардам гирем. Зинда бошед. Ассалому алайкум, хуш омадем ба канали ман аз Тоҷикистон. Дӯстони азиз, ина хонаи мо номери 5, як хонамон. Ина қати мебелош қати, ини мебел худаш $500 места. Диван, кровать, 18 куба кондиционер, дӯстони азиз, ремонт как надо. Ини курпачо и временная, ё мераванд. Фақат инами хонада фақат мемона, қолин мемона, ини гардероб мемона, шпанер. Хуб, диван, кровать мемона, парда, марда ҳама чиш мемона. Ини чизо ҳамаш мемона, кондиционер. Ваннаш, ваннау, ҳоҷатхонау, ҳама чиш, как надо, ина зеркало, машинка, стиральная машинка. Хуб, кухняш да, обыкновенная кухня, кухонный гарнитур, ина холодильник, қати кухонный гарнитур, ҳамаш қати. Каси зана ошиҷон шава, ҳама чиш қати. Ҷаш агар ҳуй кине ина парда, и дальше ина мерава, шаҳра мебинед, ина доми нав, и доми навай. Хона да доми навай. Хуб, усунша каси зана дар насибаш кина, бурбурӣ мехоҳам амада, каси зана усунша худаш чӣ хеле кифора мекунад. Ҳасне дизайни қати потолокша ҳамаша кадагиам, дӯстони азиз. Бозии мода чӣ ҳаста, чӣ неста? Бозии мода 5 квартирай. Мобайни 5 квартирада 2 духонай, квартираи калонмон 4 хонай, 1 коттеҷай, 1 мошин Land Cruiser 300-ай, 1 мошин Lexus RX 350-ай, 100 дона конверт 500 сомонай, 100 дона конверт 1000 сомонай ва 2 дона конверт 50000 сомонай, 1 дона конверти шохҷӯиза 100000 сомонай. 100000 сомон имрӯзда, дӯстони азиз, шумо метавонед ки $10,000 ам ҳисоб кунед, да? Хай қирб бозӣ ам хари бозӣ мекунад, хай $10,000. Ина номери хона, номери 1 нишон додем, номери 2 нишон додем, номери 3 нишон додем, номери 4 нишон додем. И хона номери 5. В общем, дӯстони азиз, хуш омадем. Бо як бор дига мегӯм, ман аз Тоҷикистон, канали мо. Бидроен ҳатман подписатсия кунед. Билето ҳаст, билето рафтестай харидорӣ кардам гирем. Зинда бошед.
Ассалому алайкум, хуш омадем ба канали ман аз Тоҷикистон. Дӯстони азиз, ина хонаи мо номери 5, як хона хонамон. Ина қати мебелош қати ини мебел худаш $500 места. Диван, кровать, 18 куба кондиционер. Дӯстони азиз, ремонт как надо. Ини курпачо и временное. И курпачо ё временное ё мераванд. Фақат инами хонада фақат мемона, қолин мемона, инаи гардероб мемона, шпанер. Хуб, диван, кровать мемона, парда, марда ҳама чиш мемона. Ини чизо ҳамаш мемона, кондиционер. Ваннау, ҳоҷатхонау ҳама чиш, как надо, ина зеркало, машинка, стиральная машинка. Хуб, кухняшда обыкновенная кухонный гарнитур, ина холодильник. Қати кухонный гарнитур, ҳамаш қати. Каси зана ошиҷон шава, ҳама чиш қати. Ҷаш агар ҳуй кине ина парда и дальше ина мерава. Шаҳра мебинед ина доми навай. Хона дар доми навай. Хуб, усунша каси зана дар насибаш кина бурбурӣ мехоҳам амада. Каси зана усунша худаш чӣ хеле кифора мекунад. Ҳастани дизайни қати паталоқша ҳамаша кадагиам дӯстони азиз. Бозии мода чӣ ҳаста, чӣ неста? Бозии мода 5 квартирай. Мобайни 5 квартирада 2 духонай, квартираи калонмон 4 хонай, 1 коттеҷай, 1 мошин Land Cruiser 300-ай, 1 мошин Lexus RX 350-ай, 100 дона конверт 500 сомонай, 100 дона конверт 1000 сомонай ва 2 дона конверт 50000 сомонай, 1 дона конверти шоҳҷӯиза 100000 сомонай. 100000 сомон имрӯзда дӯстони азиз шумо метавонед ки $10000 ам ҳисоб кунед да. Хай қир бозӣ ам харид бозӣ мекунад, хай $10000. Ина номери хона, номери 1 нишон додем, номери 2 нишон додем, номери 3 нишон додем, номери 4 нишон додем. И хона номери 5-ай. В общем, дӯстони азиз, хуш омадем. Бо як бор дигар мегӯям, ман аз Тоҷикистон, канали мо. Бидроен ҳатман подписатсия кунед. Билето ҳаст, билето рафтестай харидорӣ кардам гирем. Зинда бошед. Ассалому алайкум, хуш омадем ба канали ман аз Тоҷикистон. Дӯстони азиз, ина хонаи мо номери 5, як хона хонамон. Ина қати мебелош қати ини мебел худаш $500 места. Диван, кровать, 18 куба кондиционер. Дӯстони азиз, ремонт как надо. Ини курпачо и временное. И курпачо ё временное ё мераванд. Фақат инами хонада фақат мемона, қолин мемона, инаи гардероб мемона, шпанер. Хуб, диван, кровать мемона, парда, марда ҳама чиш мемона. Ини чизо ҳамаш мемона, кондиционер. Ваннау, ҳоҷатхонау ҳама чиш, как надо, ина зеркало, машинка, стиральная машинка. Хуб, кухняшда обыкновенная кухонный гарнитур, ина холодильник. Қати кухонный гарнитур, ҳамаш қати. Каси зана ошиҷон шава, ҳама чиш қати. Ҷаш агар ҳуй кине ина парда и дальше ина мерава. Шаҳра мебинед ина доми навай. Хона дар доми навай. Хуб, усунша каси зана дар насибаш кина бурбурӣ мехоҳам амада. Каси зана усунша худаш чӣ хеле кифора мекунад. ҳастани дизайни қати паталоқша ҳамаша кадагиам дӯстони азиз. Бозии мода чӣ ҳаста, чӣ неста? Бозии мода 5 квартирай. Мобайни 5 квартирада 2 духонай, квартираи калонмон 4 хонай, 1 коттеҷай, 1 мошин Land Cruiser 300-ай, 1 мошин Lexus RX 350-ай, 100 дона конверт 500 сомонай, 100 дона конверт 1000 сомонай ва 2 дона конверт 50000 сомонай, 1 дона конверти шоҳҷӯиза 100000 сомонай. 100000 сомон имрӯзда дӯстони азиз
шумо метавонед ки $10,000 ам ҳисоб кунед да хай қил бо ҷамъхарӣ бозӣ мекунад хай $10,000 ина номери хона номери 1 нишон додем номери 2 нишон додем номери 3 нишон додем номери 4 нишон додем ин хона номери 5 в общем дӯстони азиз хуш омадем бо як бор дигар мегӯм ман аз Тоҷикистон канали мо бидроен ҳатман подписатсия кунед билетҳо ҳаст билетҳо рафтаистай харидорӣ кардан гирем зинда бошед. Ассалому алайкум, хуш омадем ба канали ман аз Тоҷикистон. Дӯстони азиз, ина хонаи мо номери 5 як хонамон. Ина қати мебелош қати ини мебел худаш $500 места. Диван, кровать, 18 куба кондиционер. Дӯстони азиз, ремонт как надо. Ини курпачо и временное. И курпачо ё временное ё мераванд. Фақат инами хонада фақат мемона, қолин мемона, инаи гардероб мемона, шпанер. Хуб, диван, кровать мемона, парда, марда ҳама чиш мемона. Ини чизо ҳамаш мемона, кондиционер, пансионер. Ваннаш, ваннау, ҳоҷатхонау, ҳама чиш, как надо, ина зеркало, машинка, стиральная машинка. Хуб, кухняшда обыкновенная кухня, кухонный гарнитур, ина холодильник. Қати кухонный гарнитур, ҳамаш қати. Каси зана оши ҷону шава, ҳама чиш қати. Ҷаш агар ҳуй куне ина парда и дальше ина мерава. Шаҳра мебинед ина доми нав. И доми навай. Хона дар доми навай. Хуб, усунша каси зана дар насибаш куна бурбурӣ мехоҳам амада. Каси зана усунша худаш хеле кифора мекунад. Ҳасне дизайни қати потолок матолокша ҳамаша кадагиам дӯстони азиз. Бозии мода чӣ ҳаста чӣ неста бозии мода 5 квартирай мобайни 5 квартирада 2 духонаай квартираи калонмон 4 хонаай 1 коттеҷай 1 мошин Land Cruiser 300ай 1 мошин Lexus RX 350ай 100 дона конверт 500 сомонай 100 дона конверт 1000 сомонай ва 2 дона конверт 50000 сомонай 1 дона конверти шоҳҷоиза 100000 сомонай 100000 сомон имрӯзда дӯстони азиз шумо метавонед ки $10,000 ам ҳисоб кунед да хай қил бо ҷамъхарӣ бозӣ мекунад хай $10,000 ина номери хона номери 1 нишон додем номери 2 нишон додем номери 3 нишон додем номери 4 нишон додем ин хона номери 5 в общем дӯстони азиз хуш омадем бо як бор дигар мегӯм ман аз Тоҷикистон канали мо бидроен ҳатман подписатсия кунед билетҳо ҳаст билетҳо рафтаистай харидорӣ кардан гирем зинда бошед. Ассалому алайкум, хуш омадем ба канали ман аз Тоҷикистон. Дӯстони азиз, ина хонаи мо номери 5 як хонамон. Ина қати мебелош қати ини мебел худаш $500 места. Диван, кровать, 18 куба кондиционер. Дӯстони азиз, ремонт как надо. Ини курпачо и временное. И курпачо ё временное ё мераванд. Фақат инами хонада фақат мемона, қолин мемона, инаи гардероб мемона, шпанер. Хуб, диван, кровать мемона, парда, марда ҳама чиш мемона. Ини чизо ҳамаш мемона, кондиционер, пансионер. Ваннаш, ваннау, ҳоҷатхонау, ҳама чиш, как надо, ина зеркало, машинка, стиральная машинка. Хуб, кухняшда обыкновенная кухня, кухонный гарнитур, ина холодильник. Қати кухонный гарнитур, ҳамаш қати. Каси зана оши ҷону шава, ҳама чиш қати. Ҷаш агар ҳуй куне ина парда и дальше ина мерава. Шаҳра мебинед ина доми нав. И доми навай. Хона дар доми навай. Хуб, усунша
каси зана дар насибаш кина бурбурӣ мехоҳам амада каси зана усунша худаш чӣ хеле кифора мекунад. ҳасне дизайни қати паталук маталукша ҳамаша кадагиян дӯстони азиз. бозии муда чӣ ҳаста чӣ нестай. бозии муда 5 квартирай мобайни 5 квартирада 2 духонай квартираи калонмон 4 хонай 1 коттеҷай 1 мошин Land Cruiser 300-ай 1 мошин Lexus RX 350-ай 100 дона конверт 500 сомонай 100 дона конверт 1000 сомонай ва 2 дона конверт 50000 сомонай 1 дона конверти шоҳҷӯиза 100000 сомонай 100000 сомон имрӯзда дӯстони азиз шумо метавонед ки $10,000 ам ҳисоб кунед да хай қир бозӣ ам хари бозӣ мекунад хай $10,000 ина номери хона номери 1 нишон додем номери 2 нишон додем номери 3 нишон додем номери 4 нишон додем ин хона номери 5 ай. В общем дӯстони азиз хуш омадем. бо як бор дигар мегӯям ман аз Тоҷикистон канали мо бидроен ҳатман подписатсия кунед билето ҳаст билето рафтаистай харидорӣ кардам гирем. зинда бошед. Ассалому алайкум, хуш омадем ба канали ман аз Тоҷикистон. дӯстони азиз ина хонаи мо номери 5 як хонамон ина қати мебелош қати ини мебел худаш $500 места диван кровать 18 куба кондиционер дӯстони азиз ремонт как надо ини курпачо и временная ё мераванд фақат инами хонада фақат мемона қолин мемона инаи гардероб мемона шпанер хуб диван кровать мемона парда марда ҳама чиш мемона ини чизо ҳамаш мемона кондиционер ваннау ҳоҷатхонау ҳама чиш как надо ина зеркала машинка стиральная машинка хуб кухняшда обыкновенная кухонный гарнитур ина холодильник қати кухонный гарнитур ҳамаш қати каси зана ошиҷон шава ҳама чиш қати ҷаш агар ҳуй кунед ина парда и дальше ина мерава шаҳра мебинед ина доми навай хона дар доми навай хуб усунша каси зана дар насибаш кина бурбурӣ мехоҳам амада каси зана усунша худаш чӣ хеле кифора мекунад. ҳасне дизайни қати паталук маталукша ҳамаша кадагиян дӯстони азиз. бозии муда чӣ ҳаста чӣ нестай. бозии муда 5 квартирай мобайни 5 квартирада 2 духонай квартираи калонмон 4 хонай 1 коттеҷай 1 мошин Land Cruiser 300-ай 1 мошин Lexus RX 350-ай 100 дона конверт 500 сомонай 100 дона конверт 1000 сомонай ва 2 дона конверт 50000 сомонай 1 дона конверти шоҳҷӯиза 100000 сомонай 100000 сомон имрӯзда дӯстони азиз шумо метавонед ки $10,000 ам ҳисоб кунед да хай қир бозӣ ам хари бозӣ мекунад хай $10,000 ина номери хона номери 1 нишон додем номери 2 нишон додем номери 3 нишон додем номери 4 нишон додем ин хона номери 5 ай. в общем дӯстони азиз хуш омадем. бо як бор дигар мегӯям ман аз Тоҷикистон канали мо бидроен ҳатман подписатсия кунед билето ҳаст билето рафтаистай харидорӣ кардам гирем. зинда бошед. Ассалому алайкум, хуш омадем ба канали ман аз Тоҷикистон. дӯстони азиз ина хонаи мо номери 5 як хонамон ина қати мебелош қати ини мебел худаш $500 места диван кровать 18 куба кондиционер дӯстони азиз ремонт как надо ини курпачо и временная ё мераванд фақат инами хонада фақат мемона қолин мемона
инеи гардероб мемона, шпанер. Хуб, диван, кровать мемона, парда, марда ҳама чиш мемона. Ини чизо ҳамаш мемона, кондитсионер. Ваннау, ҳоҷатхонау, ҳама чиш, какналай, ина зеркала, машинка, стиральная машинка. Хуб, кухняш да, обыкновенная кухня, кухонный гарнитур, ина холодильник, қати кухонный гарнитур, ҳамаш қати. Каси зана ошиҷон шава, ҳама чиш қати. Ҷаш агар ҳуй кине ина парда и дальше ина мерава, шаҳра мебинед, ина доми нав, и доми навай. Хона да доми навай. Хуб, усунша каси зана дар насибуш кина бурбурӣ мехоҳам амада, каси зана усунша худаш чӣ хеле кифора мекунад. Ҳасне дизайни қати потолокша ҳамаша кадагиам дӯстони азиз. Бозии мода чӣ ҳастай, чӣ нестай? Бозии мода 5 квартирай. Мобайни 5 квартирада 2 духонай, квартираи калонмон 4 хонай, 1 коттеҷай, 1 мошин Land Cruiser 300-ай, 1 мошин Lexus RX 350-ай, 100 дона конверт 500 сомонай, 100 дона конверт 1000 сомонай ва 2 дона конверт 50,000 сомонай, 1 дона конверти шохҷӯиза 100,000 сомонай. 100,000 сомон имрӯзда дӯстони азиз шумо метонед ки $10,000 ам ҳисоб кунед, да? Хай қирб бозӣ ам хариб бозӣ мекунад, хай $10,000. Эйна номери хона, номери 1 нишон додем, номери 2 нишон додем, номери 3 нишон додем, номери 4 нишон додем. И хона номери 5. В общем, дӯстони азиз, хуш омадем. Бо як бор дига мегӯм, ман аз Тоҷикистон, канали мо. Бидроен ҳатман подписатсия кунед. Билето ҳаст, билето рафтестай харидорӣ кардан гирем. Зинда бошед. Кондитсионер, Жакуба кондитсионер, дӯстони азиз, ремонт как надо. Ини курпачо и временное, и курпачо ё временное ё мераванд. Фақат инами хонада фақат мемона, қолин мемона, ини гардероб мемона, шпанер. Хуб, диван, кровать мемона, парда, марда ҳама чиш мемона. Ини чизо ҳамаш мемона, кондитсионер. Ваннау, ҳоҷатхонау, ҳама чиш, какналай, ина зеркала, машинка, стиральная машинка. Хуб, кухняш да, обыкновенная кухня, кухонный гарнитур, ина холодильник, қати кухонный гарнитур, ҳамаш қати. Каси зана ошиҷон шава, ҳама чиш қати. Ҷаш агар ҳуй кине ина парда и дальше ина мерава, шаҳра мебинед, ина доми нав, и доми навай. Хона да доми навай. Хуб, усунша каси зана дар насибуш кина бурбурӣ мехоҳам амада, каси зана усунша худаш чӣ хеле кифора мекунад. Ҳасне дизайни қати потолокша ҳамаша кадагиам дӯстони азиз. Бозии мода чӣ ҳастай, чӣ нестай? Бозии мода 5 квартирай. Мобайни 5 квартирада 2 духонай, квартираи калонмон 4 хонай, 1 коттеҷай, 1 мошин Land Cruiser 300-ай, 1 мошин Lexus RX 350-ай, 100 дона конверт 500 сомонай, 100 дона конверт 1000 сомонай ва 2 дона конверт 50,000 сомонай, 1 дона конверти шохҷӯиза 100,000 сомонай. 100,000 сомон имрӯзда дӯстони азиз шумо метонед ки $10,000 ам ҳисоб кунед, да? Хай қирб бозӣ ам хариб бозӣ мекунад, хай $10,000. Эйна номери хона, номери 1 нишон додем, номери 2 нишон додем, номери 3 нишон додем, номери 4 нишон додем. И хона номери 5. В общем, дӯстони азиз, хуш омадем. Бо як бор дига мегӯм, ман аз Тоҷикистон, канали мо. Бидроен ҳатман подписатсия кунед. Билето ҳаст, билето рафтестай харидорӣ кардан гирем. Зинда бошед. Ассалому алайкум, хуш омадем ба канали ман аз Тоҷикистон. Дӯстони азиз, ина хонаи мо номери 5, як хонамон. Ина қати мебелош қати ини мебел худаш $500 места. Диван, кровать,
18 куба кондиционер. 18 куба кондиционер. Дӯстони азиз, ремонт как надо. Ини курпачо и временное. И курпачо ё временное, ё мераванд. Фақат инами хонада фақат мемона, қолин мемона, ини гардероб мемона, шпанер. Хуб, диван, кровать мемона, парда, марда ҳама чиш мемона. Ини чизо ҳамаш мемона. Кондиционер, пансионер. Ваннаш. Ваннау, ҳоҷатхонау, ҳама чиш. Как надо, ина зеркало, машинка, стиральная машинка. Хуб, кухняшда обыкновенная кухня, кухонный гарнитур, ина холодильник, қати кухонный гарнитур, ҳамаш қати. Каси зана оши ҷону шава, ҳама чиш қати. Ҷаш агар ҳуй кине ина парда и дальше ина мерава. Шаҳра мебине, ина доми нав. И доми навай. Хона дар доми навай. Хуб, усунша каси зана дар насибуш кина бурбурӣ мехоҳам амада. Каси зана усунша худаш чӣ хеле кифора мекунад. Ҳастани дизайни қати потолок матолокша ҳамаша кадагиам дӯстони азиз. Бозии мода чӣ ҳаста, чӣ неста. Бозии мода 5 квартирай. Мобайни 5 квартирада 2 духонай. Квартираи калонмон 4 хонай. 1 коттеҷай. 1 мошин Land Cruiser 300-ай. 1 мошин Lexus RX 350-ай. 100 дона конверт 500 сомонай, 100 дона конверт 1000 сомонай ва 2 дона конверт 50000 сомонай, 1 дона конверти шоҳҷӯиза 100000 сомонай. 100000 сомон имрӯзда дӯстони азиз шумо метавонед ки $10000 ам ҳисоб кунед да. Хай қир бозӣ ам хари бозӣ мекунад, хай $10000. Ина номери хона, номери 1 нишон додем, номери 2 нишон додем, номери 3 нишон додем, номери 4 нишон додем. И хона номери 5. В общем, дӯстони азиз, хуш омадем. Бо як бор дига мегӯм, ман аз Тоҷикистон, канали мо. Бидроен ҳатман подписатсия кунед. Билето ҳаст, билето рафтаистай харидорӣ кардам гирем. Зинда бошед. Ассалому алайкум, хуш омадем ба канали ман аз Тоҷикистон. Дӯстони азиз, ина хонаи мо номери 5, як хонамон. Ина қати мебелош қати ини мебел худаш $500 места. Диван, кровать, 18 куба кондиционер. Дӯстони азиз, ремонт как надо. Ини курпачо и временное. И курпачо ё временное, ё мераванд. Фақат инами хонада фақат мемона, қолин мемона, ини гардероб мемона, шпанер. Хуб, диван, кровать мемона, парда, марда ҳама чиш мемона. Ини чизо ҳамаш мемона. Кондиционер, пансионер. Ваннаш. Ваннау, ҳоҷатхонау, ҳама чиш. Как надо, ина зеркало, машинка, стиральная машинка. Хуб, кухняшда обыкновенная кухня, кухонный гарнитур, ина холодильник. Қати кухонный гарнитур, ҳамаш қати. Каси зана оши ҷону шава, ҳама чиш қати. Ҷаш агар ҳуй кине ина парда и дальше ина мерава. Шаҳра мебине, ина доми нав. И доми навай. Хона дар доми навай. Хуб, усунша каси зана дар насибуш кина бурбурӣ мехоҳам амада. Каси зана усунша худаш чӣ хеле кифора мекунад. ҳастани дизайни қати потолок матолокша ҳамаша кадагиам дӯстони азиз. Бозии мода чӣ ҳаста, чӣ неста. Бозии мода 5 квартирай. Мобайни 5 квартирада 2 духонай. Квартираи калонмон 4 хонай. 1 коттеҷай. 1 мошин Land Cruiser 300-ай. 1 мошин Lexus RX 350-ай. 100 дона конверт 500 сомонай, 100 дона конверт 1000 сомонай ва 2 дона конверт 50000 сомонай, 1 дона конверти шоҳҷӯиза 100000 сомонай. 100000 сомон имрӯзда дӯстони азиз шумо метавонед ки $10000 ам ҳисоб кунед да. Хай қир бозӣ ам хари бозӣ мекунад, хай $10000. Ина номери хона, номери 1 нишон додем, номери 2 нишон додем, номери 3 нишон додем, номери 4 нишон додем. И хона номери 5. В общем, дӯстони азиз, хуш омадем. Бо як бор дига мегӯм, ман аз Тоҷикистон, канали мо. Бидроен ҳатман подписатсия кунед. Билето ҳаст, билето рафтаистай харидорӣ кардам гирем. Зинда бошед.
Ассалому алейкум, хуш омадем ба канали ман аз Тоҷикистон. Дӯстони азиз, ина хонаи мо номери 5, як хона хонамон. Ина қати мебелош қати ини мебел худаш $550 места. Диван, кровать, 18 куба кондиционер. Дӯстони азиз, ремонт как надо. Ини курпачо и временная. И курпачо ё временная ё мераванд. Фақат инами хонада фақат мемона, қолин мемона, ини гардероб мемона, шпанер. Хуб, диван, кровать мемона, парда ҳама чиш мемона. Ини чизо ҳамаш мемона, кондиционер. Ваннау ҳоҷатхонау ҳама чиш, как надо, ина зеркало, машинка, стиральная машинка. Хуб, кухняшда обыкновенная кухонный гарнитур, ина холодильник. Қати кухонный гарнитур, ҳамаш қати. Каси зана ошиҷон шава, ҳама чиш қати. Ҷаш агар ҳуй кине ина парда и дальше ина мерава. Шаҳра мебинед, ина доми навай. Хона дар доми навай. Хуб, усунша каси зана дар насибаш кина бурбурӣ мехоҳам амада. Каси зана усунша худаш чихели кифора мекунад. Ҳасне дизайни қати потолокша ҳамаша кадагиам дӯстони азиз. Бозии мода чи ҳаста, чи неста. Бозии мода 5 квартирай. Мобайни 5 квартирада 2 хонаай. Квартираи калонмон 4 хонаай. 1 коттеҷай. 1 мошин Land Cruiser 300-ай. 1 мошин Lexus RX 350-ай. 100 дона конверт 500 сомонай, 100 дона конверт 1000 сомонай ва 2 дона конверт 50000 сомонай, 1 дона конверти шохҷӯиза 100000 сомонай. 100000 сомон имрӯзда дӯстони азиз шумо метавонед ки $10000 ам ҳисоб кунед да. Хай қил бозӣ ам хари бозӣ мекунад, хай $10000. Ина номери хона, номери 1 нишон додем, номери 2 нишон додем, номери 3 нишон додем, номери 4 нишон додем. И хона номери 5-ай. В общем, дӯстони азиз, хуш омадем. Бо як бор дига мегӯм, ман аз Тоҷикистон, канали мо. Бидроен ҳатман подписатсия кунед. Билето ҳаст, билето рафтаистай харидорӣ кардам гирем. Зинда бошем. Ассалому алейкум, хуш омадем ба канали ман аз Тоҷикистон. Дӯстони азиз, ина хонаи мо номери 5, як хона хонамон. Ина қати мебелош қати ини мебел худаш $550 места. Диван, кровать, 18 куба кондиционер. Дӯстони азиз, ремонт как надо. Ини курпачо и временная. Ё мераванд. Фақат инами хонада фақат мемона, қолин мемона, ини гардероб мемона, шпанер. Хуб, диван, кровать мемона, парда ҳама чиш мемона. Ини чизо ҳамаш мемона, кондиционер. Ваннау ҳоҷатхонау ҳама чиш, как надо, ина зеркало, машинка, стиральная машинка. Хуб, кухняшда обыкновенная кухонный гарнитур, ина холодильник. Қати кухонный гарнитур, ҳамаш қати. Каси зана ошиҷон шава, ҳама чиш қати. Ҷаш агар ҳуй кине ина парда и дальше ина мерава. Шаҳра мебинед, ина доми навай. Хона дар доми навай. Хуб, усунша каси зана дар насибаш кина бурбурӣ мехоҳам амада. Каси зана усунша худаш чихели кифора мекунад. ҳасне дизайни қати потолокша ҳамаша кадагиам дӯстони азиз. Бозии мода чи ҳаста, чи неста. Бозии мода 5 квартирай. Мобайни 5 квартирада 2 хонаай. Квартираи калонмон 4 хонаай. 1 коттеҷай. 1 мошин Land Cruiser 300-ай. 1 мошин Lexus RX 350-ай. 100 дона конверт 500 сомонай, 100 дона конверт 1000 сомонай ва 2 дона конверт 50000 сомонай, 1 дона конверти шохҷӯиза 100000 сомонай. 100000 сомон имрӯзда дӯстони азиз
шумо метонем ки $10,000 ам ҳисоб кунед да хай қир бозӣ ҳамхарӣ бозӣ мекунад хай $10,000 ина номери хона номери 1 нишон додем номери 2 нишон додем номери 3 нишон додем номери 4 нишон додем ин хона номери 5 в общем дӯстони азиз хуш омадем бо як бор дигар мегӯм ман аз Тоҷикистон канали мо бидроен ҳатман подписатсия кунед билето ҳаст билето рафтаистай харидорӣ кардан гирем зинда бошед. Ассалому алайкум, хуш омадем ба канали ман аз Тоҷикистон. Дӯстони азиз, ина хонаи мо номери 5, як хонамон. Ина хати мебелош хати ини мебел хадаш $500 места. Диван, кровать, 18 куба кондиционер. Дӯстони азиз, ремонт как надо. Ини курпачо и временное. И курпачо ё временное ё мераванд. Фақат инами хонада фақат мемона, қолин мемона, инаи гардероб мемона, шпанер. Хуб, диван, кровать мемона, парда, марда ҳама чиш мемона. Ини чизо ҳамаш мемона, кондиционер. Ваннау, ҳоҷатхонау ҳама чиш, как надо, ина зеркало, машинка, стиральная машинка. Хуб, кухняшда обыкновенная кухня, кухонный гарнитур, ина холодильник. Қати кухонный гарнитур, ҳамаш қати. Каси зана ошиҷон шава, ҳама чиш қати. Ҷаш агар ҳуй кунед ина парда и дальше ина мерава. Шаҳра мебинед ина доми нав. И доми навай. Хона дар доми навай. Хуб, усунша каси зана дар насибаш куна бурбурӣ мехоҳам амада. Каси зана усунша худаш чи хеле кифора мекуна. Ҳастен дизайни қати потолокша ҳамаша кадагиам дӯстони азиз. Бозии мода чи ҳаста чи нестай бозии мода 5 квартирай мо байни 5 квартирада 2 духонай квартираи калонмон 4 хонай 1 коттеҷай 1 мошин Land Cruiser 300-ай 1 мошин Lexus RX 350-ай 100 дона конверт 500 сомонай 100 дона конверт 1000 сомонай ва 2 дона конверт 50,000 сомонай 1 дона конверти шоҳҷӯиза 100,000 сомонай 100,000 сомон имрӯзда дӯстони азиз шумо метонем ки $10,000 ам ҳисоб кунед да хай қир бозӣ ҳамхарӣ бозӣ мекунад хай $10,000 ина номери хона номери 1 нишон додем номери 2 нишон додем номери 3 нишон додем номери 4 нишон додем ин хона номери 5 в общем дӯстони азиз хуш омадем бо як бор дигар мегӯм ман аз Тоҷикистон канали мо бидроен ҳатман подписатсия кунед билето ҳаст билето рафтаистай харидорӣ кардан гирем зинда бошед. Ассалому алайкум, хуш омадем ба канали ман аз Тоҷикистон. Дӯстони азиз, ина хонаи мо номери 5, як хонамон. Ина хати мебелош хати ини мебел хадаш $500 места. Диван, кровать, 18 куба кондиционер. Дӯстони азиз, ремонт как надо. Ини курпачо и временное. И курпачо ё временное ё мераванд. Фақат инами хонада фақат мемона, қолин мемона, инаи гардероб мемона, шпанер. Хуб, диван, кровать мемона, парда, марда ҳама чиш мемона. Ини чизо ҳамаш мемона, кондиционер. Ваннау, ҳоҷатхонау ҳама чиш, как надо, ина зеркало, машинка, стиральная машинка. Хуб, кухняшда обыкновенная кухня, кухонный гарнитур, ина холодильник. Қати кухонный гарнитур, ҳамаш қати. Каси зана ошиҷон шава, ҳама чиш қати. Ҷаш агар ҳуй кунед ина парда и дальше ина мерава. Шаҳра мебинед ина доми навай. Хона дар доми навай. Хуб, усунша
каси зана дар насибаш кина бурбурӣ мехоҳам амада каси зана усунша худаш чӣ хеле кифора мекунад. ҳастани дизайни қати паталук маталукша ҳамаша кадагиам дӯстони азиз. бузии муда чӣ ҳаста чӣ нестай. бузии муда 5 квартирай мобайни 5 квартирада 2 духонай квартираи калонмон 4 хонай 1 коттеҷай 1 мошин Land Cruiser 300-ай 1 мошин Lexus RX 350-ай 100 дона конверт 500 сомонай 100 дона конверт 1000 сомонай ва 2 дона конверт 50000 сомонай 1 дона конверти шоҳҷӯиза 100000 сомонай 100000 сомон имрӯзда дӯстони азиз шумо метавонед ки $10,000 ам ҳисоб кунед да хай қир бовузи ҳамхарӣ бозӣ мекунад хай $10,000 эйна номери хона номери 1 нишон додем номери 2 нишон додем номери 3 нишон додем номери 4 нишон додем ин хона номери 5 в общем дӯстони азиз хуш омадем бо як бор дигар мегӯм ман аз Тоҷикистон канали мо бидроен ҳатман подписатсия кунед билетҳо ҳаст билетҳо рафтестай харидорӣ кардам гирем зинда бошед. Ассалому алайкум, хуш омадем ба канали ман аз Тоҷикистон. Дӯстони азиз, ина хонаи мо номери 5 як хонамон. Ина қати мебелош қати ини мебел худаш $500 места. Диван кровать 18 куба кондиционер. Дӯстони азиз, ремонт как надо. Ини курпачо и временное. И курпачо ё временное ё мераванд. Фақат инами хонада фақат мемона қолин мемона ини гардероб мемона шпанер. Хуб диван кровать мемона парда марда ҳама чиш мемона ини чизо ҳамаш мемона кондиционер ваннау ҳоҷатхонау ҳама чиш как надо ина зеркало мошинка стиральная мошинка. Хуб кухняшда обыкновенная кухонный гарнитур ина холодильник қати кухонный гарнитур ҳамаш қати каси зана ошиҷон шава ҳама чиш қати ҷаш агар ҳуй кине ина парда и дальше ина мерава шаҳра мебинед ина доми навай хона дар доми навай. хуб усунша каси зана дар насибаш кина бурбурӣ мехоҳам амада каси зана усунша худаш чӣ хеле кифора мекунад. ҳастани дизайни қати паталук маталукша ҳамаша кадагиам дӯстони азиз. бузии муда чӣ ҳастай чӣ нестай. бузии муда 5 квартирай мобайни 5 квартирада 2 духонай квартираи калонмон 4 хонай 1 коттеҷай 1 мошин Land Cruiser 300-ай 1 мошин Lexus RX 350-ай 100 дона конверт 500 сомонай 100 дона конверт 1000 сомонай ва 2 дона конверт 50000 сомонай 1 дона конверти шоҳҷӯиза 100000 сомонай 100000 сомон имрӯзда дӯстони азиз шумо метавонед ки $10,000 ам ҳисоб кунед да хай қир бовузи ҳамхарӣ бозӣ мекунад хай $10,000 эйна номери хона номери 1 нишон додем номери 2 нишон додем номери 3 нишон додем номери 4 нишон додем ин хона номери 5 в общем дӯстони азиз хуш омадем бо як бор дигар мегӯм ман аз Тоҷикистон канали мо бидроен ҳатман подписатсия кунед билетҳо ҳаст билетҳо рафтестай харидорӣ кардам гирем зинда бошед. Ассалому алайкум, хуш омадем ба канали ман аз Тоҷикистон. Дӯстони азиз, ина хонаи мо номери 5 як хонамон. Ина қати мебелош қати ини мебел худаш $500 места. Диван кровать 18 куба кондиционер. Дӯстони азиз, ремонт как надо. Ини курпачо и временное ё временное ё мераванд. Фақат инами хонада фақат мемона қолин мемона
инеи гардероб мемона шпанер. хуб диван кровать мемона, парда марда ҳама чиш мемона. Ини чизо ҳамаш мемона, кондитсионер пансионер, ваннау ҳоҷатхонау ҳама чиш, какналай ина зеркала, мошинка, стиральная машинка. хуб кухняшда обыкновенная кухня, кухонный гарнитур, ина холодильник, қати кухонный гарнитур, ҳамаш қати. Каси зана оши ҷону шава, ҳама чиш қати. ҷаш агар ҳуй кине ина парда и дальше ина мерава шаҳра мебинед ина доми нав и доми навай хона дар доми навай. хуб усунша каси зана дар насибаш кина бурбурӣ мехоҳам амада каси зана усунша худаш чӣ хеле кифора мекунад. ҳастани дизайни қати потолок матолокша ҳамаша кадагиам дӯстони азиз. бозии мода чӣ ҳаста чӣ нестай. бозии мода 5 квартирай мобайни 5 квартирада 2 духонай, квартираи калонмон 4 хонай, 1 коттеҷай, 1 мошин Land Cruiser 300-ай, 1 мошин Lexus RX 350-ай, 100 дона конверт 500 сомонай, 100 дона конверт 1000 сомонай ва 2 дона конверт 50,000 сомонай, 1 дона конверти шоҳҷоиза 100,000 сомонай. 100,000 сомон имрӯзда дӯстони азиз шумо метонед ки $10,000 ам ҳисоб кунед да. хай қил бозӣ ам хари бозӣ мекунад хай $10,000. ина номери хона, номери 1 нишон додем, номери 2 нишон додем, номери 3 нишон додем, номери 4 нишон додем. И хона номери 5. в общем дӯстони азиз хуш омадем. бо як бор дига мегӯм ман аз Тоҷикистон, канали мо. бидроен ҳатман подписатсия кунед. билето ҳаст, билето рафтестай харидорӣ кардан гирем. зинда бошед. ассалому алайкум, хуш омадем ба канали ман аз Тоҷикистон. дӯстони азиз ина хонаи мо номери 5, як хонамон. ина қати мебелош қати ини мебел худаш $500 места. диван кровать 18 куба кондитсионер, дӯстони азиз ремонт как надо. ини курпачо и временная, ё мераванд. фақат инами хонада фақат мемона, қолин мемона, инаи гардероб мемона, шпанер. хуб диван кровать мемона, парда марда ҳама чиш мемона. ини чизо ҳамаш мемона, кондитсионер пансионер, ваннау ҳоҷатхонау ҳама чиш, какналай ина зеркала, мошинка, стиральная машинка. хуб кухняшда обыкновенная кухня, кухонный гарнитур, ина холодильник, қати кухонный гарнитур, ҳамаш қати. каси зана оши ҷону шава, ҳама чиш қати. ҷаш агар ҳуй кине ина парда и дальше ина мерава шаҳра мебинед ина доми нав и доми навай хона дар доми навай. хуб усунша каси зана дар насибаш кина бурбурӣ мехоҳам амада каси зана усунша худаш чӣ хеле кифора мекунад. ҳастани дизайни қати потолок матолокша ҳамаша кадагиам дӯстони азиз. бозии мода чӣ ҳаста чӣ нестай. бозии мода 5 квартирай мобайни 5 квартирада 2 духонай, квартираи калонмон 4 хонай, 1 коттеҷай, 1 мошин Land Cruiser 300-ай, 1 мошин Lexus RX 350-ай, 100 дона конверт 500 сомонай, 100 дона конверт 1000 сомонай ва 2 дона конверт 50,000 сомонай, 1 дона конверти шоҳҷоиза 100,000 сомонай. 100,000 сомон имрӯзда дӯстони азиз шумо метонед ки $10,000 ам ҳисоб кунед да. хай қил бозӣ ам хари бозӣ мекунад хай $10,000. ина номери хона, номери 1 нишон додем, номери 2 нишон додем, номери 3 нишон додем, номери 4 нишон додем. и хона номери 5. в общем дӯстони азиз хуш омадем. бо як бор дига мегӯм ман аз Тоҷикистон, канали мо. бидроен ҳатман подписатсия кунед. билето ҳаст, билето рафтестай харидорӣ кардан гирем. зинда бошед.
Ассалому алейкум, хуш омадем ба канали ман аз Тоҷикистон. Дӯстони азиз, ина хонаи мо номери 5, як хонамон. Ина қати мебелош қати ини мебел худаш $500 места. Диван, кровать, 18 куба кондиционер. Дӯстони азиз, ремонт как надо. Ини курпачо и временное. И курпачо ё временное ё мераванд. Фақат инами хонада фақат мемона, қолин мемона, инаи гардероб мемона, шпанер. Хуб, диван, кровать мемона, парда ҳама чиш мемона. Ини чизо ҳамаш мемона, кондиционер. Ваннау, ҳоҷатхонау, ҳама чиш, как надо, ина зеркало, машинка, стиральная машинка. Хуб, кухняшда обыкновенная кухонный гарнитур, ина холодильник. Қати кухонный гарнитур, ҳамаш қати. Каси зана ошиҷон шава, ҳама чиш қати. Ҷаш агар ҳуй кине ина парда и дальше ина мерава. Шаҳра мебинед ина доми навай. Хона дар доми навай. Хуб, усунша каси зана дар насибуш кина бурбурӣ мехоҳам амада. Каси зана усунша худаш чӣ хеле кифора мекунад. Пасне дизайни қати потолокша ҳамаша кадагиян. Дӯстони азиз, бозии мода чӣ ҳастай, чӣ нестай. Бозии мода 5 квартирай. Мобайни 5 квартирада 2 духонай, квартираи калонмон 4 хонай, 1 коттеҷай, 1 мошин Land Cruiser 300-ай, 1 мошин Lexus RX 350-ай, 100 дона конверт 500 сомонай, 100 дона конверт 1000 сомонай ва 2 дона конверт 50000 сомонай, 1 дона конверти шоҳҷӯиза 100000 сомонай. 100000 сомон имрӯзда, дӯстони азиз, шумо метавонед ки $10000 ам ҳисоб кунед. Хай қил бозӣ ам хари бозӣ мекунад, хай $10000. Ина номери хона, номери 1 нишон додем, номери 2 нишон додем, номери 3 нишон додем, номери 4 нишон додем. И хона номери 5. В общем, дӯстони азиз, хуш омадем. Бо як бор дига мегӯм, ман аз Тоҷикистон, канали мо. Бидроен ҳатман подписаться кунед. Билето ҳаст, билето рафтаистай харидорӣ кардам гирем. Зинда бошед. Ассалому алейкум, хуш омадем ба канали ман аз Тоҷикистон. Дӯстони азиз, ина хонаи мо номери 5, як хонамон. Ина қати мебелош қати ини мебел худаш $500 места. Диван, кровать, 18 куба кондиционер. Дӯстони азиз, ремонт как надо. Ини курпачо и временное. Ё мераванд. Фақат инами хонада фақат мемона, қолин мемона, инаи гардероб мемона, шпанер. Хуб, диван, кровать мемона, парда ҳама чиш мемона. Ини чизо ҳамаш мемона, кондиционер. Ваннау, ҳоҷатхонау, ҳама чиш, как надо, ина зеркало, машинка, стиральная машинка. Хуб, кухняшда обыкновенная кухонный гарнитур, ина холодильник. Қати кухонный гарнитур, ҳамаш қати. Каси зана ошиҷон шава, ҳама чиш қати. Ҷаш агар ҳуй кине ина парда и дальше ина мерава. Шаҳра мебинед ина доми навай. Хона дар доми навай. Хуб, усунша каси зана дар насибуш кина бурбурӣ мехоҳам амада. Каси зана усунша худаш чӣ хеле кифора мекунад. Пасне дизайни қати потолокша ҳамаша кадагиян. Дӯстони азиз, бозии мода чӣ ҳастай, чӣ нестай. Бозии мода 5 квартирай. Мобайни 5 квартирада 2 духонай, квартираи калонмон 4 хонай, 1 коттеҷай, 1 мошин Land Cruiser 300-ай, 1 мошин Lexus RX 350-ай, 100 дона конверт 500 сомонай, 100 дона конверт 1000 сомонай ва 2 дона конверт 50000 сомонай, 1 дона конверти шоҳҷӯиза 100000 сомонай. 100000 сомон имрӯзда, дӯстони азиз,
шумо метонем ки $10,000 ам ҳисоб кунем да хай қил бозӣ ҳамхарӣ бозӣ мекунем хай $10,000 ина номери хона номери 1 нишон додем номери 2 нишон додем номери 3 нишон додем номери 4 нишон додем ин хона номери 5 в общем дӯстони азиз хуш омадем бо як бор дигар мегӯм ман аз Тоҷикистон канали мо бидроен ҳатман подписатсия кунем билето ҳаст билето рафтаистай харидорӣ кардан гирем зинда бошем. Ассалому алайкум, хуш омадем ба канали ман аз Тоҷикистон. Дӯстони азиз, ина хонаи мо номери 5, як хонамон. Ина қати мебелош қати ини мебел худаш $500 места. Диван, кровать, 18 куба кондиционер. Дӯстони азиз, ремонт как надо. Ини курпачо и временное. И курпачо ё временное ё мераванд. Фақат инами хонада фақат мемона, қолин мемона, инаи гардероб мемона, шпанер. Хуб, диван, кровать мемона, парда, марда ҳама чиш мемона. Ини чизо ҳамаш мемона, кондиционер. Ваннау, ҳоҷатхонау ҳама чиш, как надо, ина зеркало, машинка, стиральная машинка. Хуб, кухняш да обыкновенная кухня, кухонный гарнитур, ина холодильник. Қати кухонный гарнитур, ҳамаш қати. Каси зана ошиҷон шава, ҳама чиш қати. Ҷаш агар ҳуй кине ина парда и дальше ина мерава. Шаҳра мебинен ина доми нав. И доми навай. Хона да доми навай. Хуб, усунша каси зана дар насиб кина бурбурӣ мехоҳам амада. Каси зана усунша худаш чихели кифора мекуна. Пасен дизайни қати потолок ҳамаша кадагиам дӯстони азиз. Бозии мода чи ҳастай чи нестай бозии мода 5 квартирай мобайни 5 квартирада 2 духонай квартираи калонмон 4 хонай 1 коттеҷай 1 мошин Land Cruiser 300-ай 1 мошин Lexus RX 350-ай 100 дона конверт 500 сомонай 100 дона конверт 1000 сомонай ва 2 дона конверт 50,000 сомонай 1 дона конверти шохҷӯиза 100,000 сомонай 100,000 сомон имрӯзда дӯстони азиз шумо метонем ки $10,000 ам ҳисоб кунем да хай қил бозӣ ҳамхарӣ бозӣ мекунем хай $10,000 ина номери хона номери 1 нишон додем номери 2 нишон додем номери 3 нишон додем номери 4 нишон додем ин хона номери 5 в общем дӯстони азиз хуш омадем бо як бор дигар мегӯм ман аз Тоҷикистон канали мо бидроен ҳатман подписатсия кунем билето ҳаст билето рафтаистай харидорӣ кардан гирем зинда бошем. Ассалому алайкум, хуш омадем ба канали ман аз Тоҷикистон. Дӯстони азиз, ина хонаи мо номери 5, як хонамон. Ина қати мебелош қати ини мебел худаш $500 места. Диван, кровать, 18 куба кондиционер. Дӯстони азиз, ремонт как надо. Ини курпачо и временное. И курпачо ё временное ё мераванд. Фақат инами хонада фақат мемона, қолин мемона, инаи гардероб мемона, шпанер. Хуб, диван, кровать мемона, парда, марда ҳама чиш мемона. Ини чизо ҳамаш мемона, кондиционер. Ваннау, ҳоҷатхонау ҳама чиш, как надо, ина зеркало, машинка, стиральная машинка. Хуб, кухняш да обыкновенная кухня, кухонный гарнитур, ина холодильник. Қати кухонный гарнитур, ҳамаш қати. Каси зана ошиҷон шава, ҳама чиш қати. Ҷаш агар ҳуй кине ина парда и дальше ина мерава. Шаҳра мебинен ина доми навай. Хона да доми навай. Хуб, усунша
каси зана дар насибаш кина бурбурӣ мехоҳам амада каси зана усунша худаш чӣ хеле кифора мекунад. Пасне дизайни қати паталуқ маталуқша ҳамаша кадагиян дӯстони азиз. Бозии муда чӣ ҳаста чӣ нестай. Бозии муда 5 квартирай. Мобайни 5 квартирада 2 духонай, квартираи калонмон 4 хонай, 1 коттеҷай, 1 мошин Land Cruiser 300-ай, 1 мошин Lexus RX 350-ай, 100 дона конверт 500 сомонай, 100 дона конверт 1000 сомонай ва 2 дона конверт 50,000 сомонай, 1 дона конверти шоҳҷӯиза 100,000 сомонай. 100,000 сомон имрӯзда дӯстони азиз шумо метонед ки $10,000 ам ҳисоб кунед да. Хай қирб ба узи ҳамхарӣ бозӣ мекунад, хай $10,000. Эйна номери хона, номери 1 нишон додем, номери 2 нишон додем, номери 3 нишон додем, номери 4 нишон додем. И хона номери 5-ай. В общем, дӯстони азиз, хуш омадем. Бо як бор дигар мегӯям, ман аз Тоҷикистон, канали мо. Бидроен ҳатман подписатсия кунед. Билетҳо ҳаст, билетҳо рафтаистай харидорӣ кардам гирем. Зинда бошед. Ассалому алайкум, хуш омадем ба канали ман аз Тоҷикистон. Дӯстони азиз, ина хонаи мо номери 5, як хона хонамон. Ина қати мебелош қати ини мебел худаш $550 места. Диван, кровать, 18 куба кондиционер, дӯстони азиз, ремонт как надо. Ини курпачо и временное, и курпачо ё временное ё мераванд. Фақат инами хонада фақат мемона, қолин мемона, ини гардероб мемона, шпанер. Хуб, диван, кровать мемона, парда, марда ҳама чиш мемона. Ини чизо ҳамаш мемона, кондиционер. Ваннау, ҳоҷатхонау ҳама чиш, как надо, ина зеркало, машинка, стиральная машинка. Хуб, кухняшда обыкновенная кухня, кухонный гарнитур, ина холодильник. Қати кухонный гарнитур, ҳамаш қати. Каси зана ошиҷон шава, ҳама чиш қати. Ҷаш агар ҳуй кине ина парда и дальше ина мерава. Шаҳра мебинед, ина доми нав. И доми навай. Хона дар доми навай. Хуб, усунша каси зана дар насибаш кина бурбурӣ мехоҳам амада каси зана усунша худаш чӣ хеле кифора мекунад. Пасне дизайни қати паталуқ маталуқша ҳамаша кадагиян дӯстони азиз. Бозии муда чӣ ҳаста чӣ нестай. Бозии муда 5 квартирай. Мобайни 5 квартирада 2 духонай, квартираи калонмон 4 хонай, 1 коттеҷай, 1 мошин Land Cruiser 300-ай, 1 мошин Lexus RX 350-ай, 100 дона конверт 500 сомонай, 100 дона конверт 1000 сомонай ва 2 дона конверт 50,000 сомонай, 1 дона конверти шоҳҷӯиза 100,000 сомонай. 100,000 сомон имрӯзда дӯстони азиз шумо метонед ки $10,000 ам ҳисоб кунед да. Хай қирб ба узи ҳамхарӣ бозӣ мекунад, хай $10,000. Эйна номери хона, номери 1 нишон додем, номери 2 нишон додем, номери 3 нишон додем, номери 4 нишон додем. И хона номери 5-ай. В общем, дӯстони азиз, хуш омадем. Бо як бор дигар мегӯям, ман аз Тоҷикистон, канали мо. Бидроен ҳатман подписатсия кунед. Билетҳо ҳаст, билетҳо рафтаистай харидорӣ кардам гирем. Зинда бошед. Ассалому алайкум, хуш омадем ба канали ман аз Тоҷикистон. Дӯстони азиз, ина хонаи мо номери 5, як хона хонамон. Ина қати мебелош қати ини мебел худаш $550 места. Диван, кровать, 18 куба кондиционер, дӯстони азиз, ремонт как надо. Ини курпачо и временное, ё временное ё мераванд. Фақат инами хонада фақат мемона, қолин мемона,
инеи гардероб мемона шпанер. Хуб диван кровать мемона, парда марда ҳама чиш мемона. Ини чизо ҳамаш мемона, кондитсионер, пансионер, ваннаш. Ваннау, ҳоҷатхонау, ҳама чиш, какналай, ина зеркало, машинка, стиральная машинка. Хуб кухняшда обыкновенная кухня, кухонный гарнитур, ина холодильник, қати кухонный гарнитур, ҳамаш қати. Каси зана оши ҷону шава, ҳама чиш қати. Ҷаш агар ҳуй кине ина пардай, и дальше ина мерава, шаҳра мебинед, ина доми нав, и доми навай. Хона дар доми навай. Хуб усунша каси зана дар насибаш кина бурбурӣ мехоҳам амада, каси зана усунша худаш чӣ хеле кифора мекунад. Ҳасне дизайни қати паталоқ маталоқша ҳамаша кадагиам дӯстони азиз. Бозии мода чӣ ҳаста, чӣ нестай? Бозии мода 5 квартирай. Мобайни 5 квартирада 2 духонай, квартираи калонмон 4 хонай, 1 коттеҷай, 1 мошин Land Cruiser 300-ай, 1 мошин Lexus RX 350-ай, 100 дона конверт 500 сомонай, 100 дона конверт 1000 сомонай ва 2 дона конверт 50000 сомонай, 1 дона конверти шоҳҷӯиза 100000 сомонай. 100000 сомон имрӯзда дӯстони азиз шумо метавонед ки $10000 ам ҳисоб кунед, да? Хай қир бозӣ ам хари бозӣ мекунад, хай $10000. Ина номери хона, номери 1 нишон додем, номери 2 нишон додем, номери 3 нишон додем, номери 4 нишон додем. И хона номери 5. В общем, дӯстони азиз, хуш омадем. Бо як бор дига мегӯм, ман аз Тоҷикистон, канали мо. Бидроен ҳатман подписатся кунед. Билето ҳаст, билето рафтаистай харидорӣ кардан гирем. Зинда бошед. Ассалому алайкум, хуш омадем ба канали ман аз Тоҷикистон. Дӯстони азиз, ина хонаи мо номери 5, як хона хонамон. Ина қати мебелош қати ини мебел худаш $500 места. Диван кровать, 18 куба кондитсионер, дӯстони азиз, ремонт как надо. Ини курпачо и временная, ё мераванд. Фақат инами хонада фақат мемона, қолин мемона, инеи гардероб мемона, шпанер. Хуб диван кровать мемона, парда марда ҳама чиш мемона. Ини чизо ҳамаш мемона, кондитсионер, пансионер, ваннаш. Ваннау, ҳоҷатхонау, ҳама чиш, какналай, ина зеркало, машинка, стиральная машинка. Хуб кухняшда обыкновенная кухня, кухонный гарнитур, ина холодильник, қати кухонный гарнитур, ҳамаш қати. Каси зана оши ҷону шава, ҳама чиш қати. Ҷаш агар ҳуй кине ина пардай, и дальше ина мерава, шаҳра мебинед, ина доми нав, и доми навай. Хона дар доми навай. Хуб усунша каси зана дар насибаш кина бурбурӣ мехоҳам амада, каси зана усунша худаш чӣ хеле кифора мекунад. Ҳасне дизайни қати паталоқ маталоқша ҳамаша кадагиам дӯстони азиз. Бозии мода чӣ ҳаста, чӣ нестай? Бозии мода 5 квартирай. Мобайни 5 квартирада 2 духонай, квартираи калонмон 4 хонай, 1 коттеҷай, 1 мошин Land Cruiser 300-ай, 1 мошин Lexus RX 350-ай, 100 дона конверт 500 сомонай, 100 дона конверт 1000 сомонай ва 2 дона конверт 50000 сомонай, 1 дона конверти шоҳҷӯиза 100000 сомонай. 100000 сомон имрӯзда дӯстони азиз шумо метавонед ки $10000 ам ҳисоб кунед, да? Хай қир бозӣ ам хари бозӣ мекунад, хай $10000. Ина номери хона, номери 1 нишон додем, номери 2 нишон додем, номери 3 нишон додем, номери 4 нишон додем. И хона номери 5. В общем, дӯстони азиз, хуш омадем. Бо як бор дига мегӯм, ман аз Тоҷикистон, канали мо. Бидроен ҳатман подписатся кунед. Билето ҳаст, билето рафтаистай харидорӣ кардан гирем. Зинда бошед.
Ассалому алейкум, хуш омадем ба канали ман аз Тоҷикистон. Дӯстони азиз, ина хонаи мо номери 5, як хонамон. Ина қати мебелош қати ини мебел хадаш $500 места. Диван, кровать, 18 куба кондиционер. Дӯстони азиз, ремонт как надо. Ини курпачо и временное, ё мераванд. Фақат инами хонада фақат мемона, қолин мемона, ини гардероб мемона, шпанер. Хуб, диван, кровать мемона, парда ҳама чиш мемона. Ини чизо ҳамаш мемона, кондиционер. Ваннау, ҳоҷатхонау, ҳама чиш, как надо, ина зеркало, машинка, стиральная машинка. Хуб, кухняшда обыкновенная кухонный гарнитур, ина холодильник. Қати кухонный гарнитур, ҳамаш қати. Каси зана оши ҷону шава, ҳама чиш қати. Ҷаш агар ҳуй кине ина парда и дальше ина мерава. Шаҳра мебинед, ина доми навай. Хона дар доми навай. Хуб, усунша каси зана дар насибаш кина бурбурӣ мехоҳам амада. Каси зана усунша худаш чихели кифора мекунад. Ҳасне дизайни қати потолокша ҳамаша кадагиян. Дӯстони азиз, бозии мода чӣ ҳаста, чӣ неста? Бозии мода 5 квартирай. Мобайни 5 квартирада 2 духонай, квартираи калонмон 4 хонай, 1 коттеҷай, 1 мошин Land Cruiser 300-ай, 1 мошин Lexus RX 350-ай, 100 дона конверт 500 сомонай, 100 дона конверт 1000 сомонай ва 2 дона конверт 50000 сомонай, 1 дона конверти шоҳҷӯиза 100000 сомонай. 100000 сомон имрӯзда, дӯстони азиз, шумо метавонед ки $10000 ам ҳисоб кунед, да? Хай қил бози ам хари бозӣ мекунад, хай $10000. Ина номери хона, номери 1 нишон додем, номери 2 нишон додем, номери 3 нишон додем, номери 4 нишон додем. И хона номери 5. В общем, дӯстони азиз, хуш омадем. Бо як бор дигар мегӯм, ман аз Тоҷикистон, канали мо. Бидроен ҳатман подписаться кунед. Билето ҳаст, билето рафта истай харидорӣ кардам гирем. Зинда бошен. Ассалому алейкум, хуш омадем ба канали ман аз Тоҷикистон. Дӯстони азиз, ина хонаи мо номери 5, як хонамон. Ина қати мебелош қати ини мебел худаш $500 места. Диван, кровать, 18 куба кондиционер. Дӯстони азиз, ремонт как надо. Ини курпачо и временное, ё мераванд. Фақат инами хонада фақат мемона, қолин мемона, ини гардероб мемона, шпанер. Хуб, диван, кровать мемона, парда ҳама чиш мемона. Ини чизо ҳамаш мемона, кондиционер. Ваннау, ҳоҷатхонау, ҳама чиш, как надо, ина зеркало, машинка, стиральная машинка. Хуб, кухняшда обыкновенная кухонный гарнитур, ина холодильник. Қати кухонный гарнитур, ҳамаш қати. Каси зана оши ҷону шава, ҳама чиш қати. Ҷаш агар ҳуй кине ина парда и дальше ина мерава. Шаҳра мебинед, ина доми навай. Хона дар доми навай. Хуб, усунша каси зана дар насибаш кина бурбурӣ мехоҳам амада. Каси зана усунша худаш чихели кифора мекунад. ҳасне дизайни қати потолокша ҳамаша кадагиян. Дӯстони азиз, бозии мода чӣ ҳаста, чӣ неста? Бозии мода 5 квартирай. Мобайни 5 квартирада 2 духонай, квартираи калонмон 4 хонай, 1 коттеҷай, 1 мошин Land Cruiser 300-ай, 1 мошин Lexus RX 350-ай, 100 дона конверт 500 сомонай, 100 дона конверт 1000 сомонай ва 2 дона конверт 50000 сомонай, 1 дона конверти шоҳҷӯиза 100000 сомонай. 100000 сомон имрӯзда, дӯстони азиз, шумо метавонед ки $10000 ам ҳисоб кунед, да?
хай қил ба узи ҳамхарӣ бозӣ мекунад, хай $10,000. Эйна номери хона, номери яга нишон додем, номери дра нишон додем, номери сера нишон додем, номери чора нишон додем. И хона номери 5. В общем, дӯстони азиз, хуш омадем. Бо як бор дига мегӯм, ман аз Тоҷикистон, канали мо. Бидроен ҳатман подписатсия кунед. Билето ҳаст, билето рафта истай харидорӣ кардан гирем. Зинда бошед. Ассалому алайкум, хуш омадем ба канали ман аз Тоҷикистон. Дӯстони азиз, ина хонаи мо номери 5, як хонамон. Ина қати мебелош қати ини мебел хадаш $500 места. Диван, кровать, 18 куба кондиционер. Дӯстони азиз, ремонт как надо. Ини курпачо и временная. И курпачо ё временная, ё мераванд. Фақат инами хонада фақат мемона, қолин мемона, ини гардероб мемона, шпанер. Хуб, диван, кровать мемона, парда, марда ҳама чиш мемона. Ини чизо ҳамаш мемона, кондиционер. Ваннаш, ваннау, ҳоҷатхонау, ҳама чиш, как надо, ина зеркало, машинка, стиральная машинка. Хуб, кухняш да, обыкновенная кухня, кухонный гарнитур, ина холодильник. Қати кухонный гарнитур, ҳамаш қати. Каси зана ошиҷон шава, ҳама чиш қати. Ҷаш агар ҳуй кине ина парда и дальше ина мерава. Шаҳра мебинед, ина доми нав. И доми навай. Хона да доми навай. Хуб, усунша каси зана дар насибаш кина, бурбурӣ мехоҳам амада. Каси зана усунша худаш чихели кифора мекуна. Ҳастен дизайни қати потолокша ҳамаша кадагиам, дӯстони азиз. Бозии мода чи ҳаста, чи неста. Бозии мода 5 квартира. Мобайни 5 квартирада 2 духонаи, квартираи калонмон 4 хонаи, 1 коттеҷай, 1 мошин Land Cruiser 300, 1 мошин Lexus RX 350, 100 дона конверт 500 сомонай, 100 дона конверт 1000 сомонай ва 2 дона конверт 50000 сомонай, 1 дона конверти шохҷӯиза 100000 сомонай. 100000 сомон имрӯзда, дӯстони азиз, шумо метавонед ки $10,000 ам ҳисоб кунед, да? Хай қил ба узи ҳамхарӣ бозӣ мекунад, хай $10,000. Эйна номери хона, номери яга нишон додем, номери дра нишон додем, номери сера нишон додем, номери чора нишон додем. И хона номери 5. В общем, дӯстони азиз, хуш омадем. Бо як бор дига мегӯм, ман аз Тоҷикистон, канали мо. Бидроен ҳатман подписатсия кунед. Билето ҳаст, билето рафта истай харидорӣ кардан гирем. Зинда бошед. Ассалому алайкум, хуш омадем ба канали ман аз Тоҷикистон. Дӯстони азиз, ина хонаи мо номери 5, як хонамон. Ина қати мебелош қати ини мебел хадаш $500 места. Диван, кровать, 18 куба кондиционер. Дӯстони азиз, ремонт как надо. Ини курпачо и временная, ё мераванд. Фақат инами хонада фақат мемона, қолин мемона, ини гардероб мемона, шпанер. Хуб, диван, кровать мемона, парда, марда ҳама чиш мемона. Ини чизо ҳамаш мемона, кондиционер. Ваннаш, ваннау, ҳоҷатхонау, ҳама чиш, как надо, ина зеркало, машинка, стиральная машинка. Хуб, кухняш да, обыкновенная кухня, кухонный гарнитур, ина холодильник. Қати кухонный гарнитур, ҳамаш қати. Каси зана ошиҷон шава, ҳама чиш қати. Ҷаш агар ҳуй кине ина парда и дальше ина мерава. Шаҳра мебинед, ина доми нав. И доми навай. Хона да доми навай. Хуб, усунша каси зана дар насибаш кина, бурбурӣ мехоҳам амада. Каси зана усунша худаш чихели кифора мекуна.
ҳастаи дизайни қати потолок-мотолокша ҳамаша кадагиам дӯстони азиз. Бозии мода чӣ ҳастай, чӣ нестай. Бозии мода 5 квартирай. Мобайни 5 квартирада 2 духонай, квартираи калонмон 4 хонай, 1 коттеҷай, 1 мошин Land Cruiser 300-ай, 1 мошин Lexus RX 350-ай, 100 дона конверт 500 сомонай, 100 дона конверт 1000 сомонай ва 2 дона конверт 50,000 сомонай, 1 дона конверти шоҳҷӯиза 100,000 сомонай. 100,000 сомон имрӯзда дӯстони азиз шумо метонед ки $10,000 ам ҳисоб кунед да. Хай қирб бозӣ ам хариб бозӣ мекунад, хай $10,000. Эйна номери хона, номери 1 нишон додем, номери 2 нишон додем, номери 3 нишон додем, номери 4 нишон додем. И хона номери 5-ай. В общем дӯстони азиз хуш омадем. Бо як бор дига мегӯм ман аз Тоҷикистон, канали мо. Бидроен ҳатман подписатсия кунед. Билето ҳаст, билето рафтестай харидорӣ кардам гирем. Зинда бошед. Ассалому алайкум, хуш омадем ба канали ман аз Тоҷикистон. Дӯстони азиз, ина хонаи мо номери 5, як хона хонамон. Ина қати мебелош қати ини мебел худаш $500 места. Диван, кровать, 18 куба кондиционер, дӯстони азиз, ремонт как надо. Ини курпачо и временная, и курпачо ё временная ё мераванд. Фақат инами хонада фақат мемона, қолин мемона, инаи гардероб мемона, шпанер. Хуб, диван, кровать мемона, парда, марда ҳама чиш мемона. Ини чизо ҳамаш мемона, кондиционер. Ваннау, ҳоҷатхонау ҳама чиш, как надо, ина зеркало, машинка, стиральная машинка. Хуб, кухняшда обыкновенная кухня, кухонный гарнитур, ина холодильник. Қати кухонный гарнитур, ҳамаш қати. Каси зана ошиҷон шава, ҳама чиш қати. Ҷаш агар ҳуй кине ина парда и дальше ина мерава. Шаҳра мебинед, ина доми нав. И доми навай. Хона дар доми навай. Хуб, усунша каси зана дар насибаш кина, бурбурӣ мехоҳам амада. Каси зана усунша худаш чӣ хеле кифора мекуна. ҳастаи дизайни қати потолок-мотолокша ҳамаша кадагиам дӯстони азиз. Бозии мода чӣ ҳастай, чӣ нестай. Бозии мода 5 квартирай. Мобайни 5 квартирада 2 духонай, квартираи калонмон 4 хонай, 1 коттеҷай, 1 мошин Land Cruiser 300-ай, 1 мошин Lexus RX 350-ай, 100 дона конверт 500 сомонай, 100 дона конверт 1000 сомонай ва 2 дона конверт 50,000 сомонай, 1 дона конверти шоҳҷӯиза 100,000 сомонай. 100,000 сомон имрӯзда дӯстони азиз шумо метонед ки $10,000 ам ҳисоб кунед да. Хай қирб бозӣ ам хариб бозӣ мекунад, хай $10,000. Эйна номери хона, номери 1 нишон додем, номери 2 нишон додем, номери 3 нишон додем, номери 4 нишон додем. И хона номери 5-ай. В общем дӯстони азиз хуш омадем. Бо як бор дига мегӯм ман аз Тоҷикистон, канали мо. Бидроен ҳатман подписатсия кунед. Билето ҳаст, билето рафтестай харидорӣ кардам гирем. Зинда бошед. Ассалому алайкум, хуш омадем ба канали ман аз Тоҷикистон. Дӯстони азиз, ина хонаи мо номери 5, як хона хонамон. Ина қати мебелош қати ини мебел худаш $500 места. Диван, кровать, 18 куба кондиционер, дӯстони азиз, ремонт как надо. Ини курпачо и временная, ё временная ё мераванд. Фақат инами хонада фақат мемона, қолин мемона, инаи гардероб мемона, шпанер. Хуб, диван, кровать мемона,
парда марда ҳама чиш мемонад. Ини чизо ҳамаш мемонад. Кондитсионер, пансионер, ваннаш, ваннау, ҳоҷатхонау, ҳама чиш, какналай, ина зеркала, мошинка, стиральная машинка. Хуб, кухняшда обыкновенная кухня, кухонный гарнитур, ина холодильник, қати кухонный гарнитур, ҳамаш қати. Каси зана ошиҷон шава, ҳама чиш қати. Ҷаш агар ҳуй кине ина пардай, и дальше ина мерава, шаҳра мебинед, ина доми нав, и доми навай. Хона дар доми навай. Хуб, усунша каси зана дар насибаш кина, бурбурӣ мехоҳам амада, каси зана усунша худаш чӣ хеле кифора мекунад. Ҳастани дизайни қати потолоқ-матолоқша ҳамаша кадагиам, дӯстони азиз. Бозии мода чӣ ҳаста, чӣ нестай? Бозии мода 5 квартирай. Мобайни 5 квартирада 2 духонай, квартираи калонмон 4 хонай, 1 коттеҷай, 1 мошин Land Cruiser 300-ай, 1 мошин Lexus RX 350-ай, 100 дона конверт 500 сомонай, 100 дона конверт 1000 сомонай ва 2 дона конверт 50,000 сомонай, 1 дона конверти шоҳҷоиза 100,000 сомонай. 100,000 сомон имрӯзда, дӯстони азиз, шумо метавонед ки $10,000 ам ҳисоб кунед, да? Хай қир бозӣ ам харид бозӣ мекунад, хай $10,000. Ина номери хона, номери 1 нишон додем, номери 2 нишон додем, номери 3 нишон додем, номери 4 нишон додем. И хона номери 5. В общем, дӯстони азиз, хуш омадем. Бо як бор дига мегӯм, ман аз Тоҷикистон, канали мо. Бидроен ҳатман подписатсия кунед. Билето ҳаст, билето рафтаистай харидорӣ кардан гирем. Зинда бошед. Ассалому алайкум, хуш омадем ба канали ман аз Тоҷикистон. Дӯстони азиз, ина хонаи мо номери 5, як хонамон. Ина қати мебелош қати, ини мебел худаш $500 места. Диван, кровать, 18 куба кондитсионер, дӯстони азиз, ремонт как надо. Ини курпачо и временная, ё мераванд. Фақат инами хонада фақат мемона, қолин мемона, инаи гардероб мемона, шпанер. Хуб, диван, кровать мемона, парда марда ҳама чиш мемона. Ини чизо ҳамаш мемона, кондитсионер, пансионер, ваннаш, ваннау, ҳоҷатхонау, ҳама чиш, какналай, ина зеркала, мошинка, стиральная машинка. Хуб, кухняшда обыкновенная кухня, кухонный гарнитур, ина холодильник, қати кухонный гарнитур, ҳамаш қати. Каси зана ошиҷон шава, ҳама чиш қати. Ҷаш агар ҳуй кине ина пардай, и дальше ина мерава, шаҳра мебинед, ина доми нав, и доми навай. Хона дар доми навай. Хуб, усунша каси зана дар насибаш кина, бурбурӣ мехоҳам амада, каси зана усунша худаш чӣ хеле кифора мекунад. Ҳастани дизайни қати потолоқ-матолоқша ҳамаша кадагиам, дӯстони азиз. Бозии мода чӣ ҳаста, чӣ нестай? Бозии мода 5 квартирай. Мобайни 5 квартирада 2 духонай, квартираи калонмон 4 хонай, 1 коттеҷай, 1 мошин Land Cruiser 300-ай, 1 мошин Lexus RX 350-ай, 100 дона конверт 500 сомонай, 100 дона конверт 1000 сомонай ва 2 дона конверт 50,000 сомонай, 1 дона конверти шоҳҷоиза 100,000 сомонай. 100,000 сомон имрӯзда, дӯстони азиз, шумо метавонед ки $10,000 ам ҳисоб кунед, да? Хай қир бозӣ ам харид бозӣ мекунад, хай $10,000. Ина номери хона, номери 1 нишон додем, номери 2 нишон додем, номери 3 нишон додем, номери 4 нишон додем. И хона номери 5. В общем, дӯстони азиз, хуш омадем. Бо як бор дига мегӯм, ман аз Тоҷикистон, канали мо. Бидроен ҳатман подписатсия кунед. Билето ҳаст, билето рафтаистай харидорӣ кардан гирем. Зинда бошед.
Ассалому алейкум, хуш омадем ба канали ман аз Тоҷикистон. Дӯстони азиз, ина хонаи мо номери 5, як хона хонамон. Ина қати мебелош қати ини мебел худаш $550 места. Диван, кровать, 18 куба кондиционер. Дӯстони азиз, ремонт как надо. Ини курпачо и временное. И курпачо ё временное ё мераванд. Фақат инами хонада фақат мемона, қолин мемона, инаи гардероб мемона, шпанер. Хуб, диван, кровать мемона, парда, марда ҳама чиш мемона. Ини чизо ҳамаш мемона, кондиционер. Ваннау, ҳоҷатхонау, ҳама чиш, как надо, ина зеркало, машинка, стиральная машинка. Хуб, кухняшда обыкновенная кухонный гарнитур, ина холодильник. Қати кухонный гарнитур, ҳамаш қати. Каси зана оши ҷону шава, ҳама чиш қати. Ҷаш агар ҳуй кине ина парда и дальше ина мерава. Шаҳра мебинед, ина доми нав. И доми навай. Хона дар доми навай. Хуб, усунша каси зана дар насибаш кина бурбурӣ мехоҳам амада. Каси зана усунша худаш чӣ хеле кифора мекунад. Ҳасне дизайни қати паталоқша ҳамаша кадагиян дӯстони азиз. Бозии мода чӣ ҳастай, чӣ нестай. Бозии мода 5 квартирай. Мобайни 5 квартирада 2 духонаай. Квартираи калонмон 4 хонаай. 1 коттеҷай. 1 мошин Land Cruiser 300-ай. 1 мошин Lexus RX 350-ай. 100 дона конверт 500 сомонай, 100 дона конверт 1000 сомонай ва 2 дона конверт 50000 сомонай, 1 дона конверти шоҳҷӯиза 100000 сомонай. 100000 сомон имрӯзда дӯстони азиз шумо метавонед ки $10000 ам ҳисоб кунед да. Хай қил бози ам хари бозӣ мекунад, хай $10000. Ина номери хона, номери 1 нишон додем, номери 2 нишон додем, номери 3 нишон додем, номери 4 нишон додем. И хона номери 5-ай. В общем, дӯстони азиз, хуш омадем. Бо як бор дигар мегӯм, ман аз Тоҷикистон, канали мо. Бидроен ҳатман подписатсия кунед. Билето ҳаст, билето рафтаистай харидорӣ кардам гирем. Зинда бошем. Ассалому алейкум, хуш омадем ба канали ман аз Тоҷикистон. Дӯстони азиз, ина хонаи мо номери 5, як хона хонамон. Ина қати мебелош қати ини мебел худаш $550 места. Диван, кровать, 18 куба кондиционер. Дӯстони азиз, ремонт как надо. Ини курпачо и временное. И курпачо ё временное ё мераванд. Фақат инами хонада фақат мемона, қолин мемона, инаи гардероб мемона, шпанер. Хуб, диван, кровать мемона, парда, марда ҳама чиш мемона. Ини чизо ҳамаш мемона, кондиционер. Ваннау, ҳоҷатхонау, ҳама чиш, как надо, ина зеркало, машинка, стиральная машинка. Хуб, кухняшда обыкновенная кухонный гарнитур, ина холодильник. Қати кухонный гарнитур, ҳамаш қати. Каси зана оши ҷону шава, ҳама чиш қати. Ҷаш агар ҳуй кине ина парда и дальше ина мерава. Шаҳра мебинед, ина доми нав. И доми навай. Хона дар доми навай. Хуб, усунша каси зана дар насибаш кина бурбурӣ мехоҳам амада. Каси зана усунша худаш чӣ хеле кифора мекунад. ҳасне дизайни қати паталоқша ҳамаша кадагиян дӯстони азиз. Бозии мода чӣ ҳастай, чӣ нестай. Бозии мода 5 квартирай. Мобайни 5 квартирада 2 духонаай. Квартираи калонмон 4 хонаай. 1 коттеҷай. 1 мошин Land Cruiser 300-ай. 1 мошин Lexus RX 350-ай. 100 дона конверт 500 сомонай, 100 дона конверт 1000 сомонай ва 2 дона конверт 50000 сомонай, 1 дона конверти шоҳҷӯиза 100000 сомонай. 100000 сомон имрӯзда дӯстони азиз
шумо метонем ки $10,000 ам ҳисоб кунед да хай қил бозӣ ам хари бозӣ мекунад хай $10,000 ина номери хона номери 1 нишон додем номери 2 нишон додем номери 3 нишон додем номери 4 нишон додем ин хона номери 5 в общем дӯстони азиз хуш омадем бо як бор дига мегӯм ман аз Тоҷикистон канали мо бидроен ҳатман подписатсия кунед билето ҳаст билето рафтаистай харидорӣ кардам гирем зинда бошед. Ассалому алайкум, хуш омадем ба канали ман аз Тоҷикистон. Дӯстони азиз, ина хонаи мо номери 5, як хонамон. Ина қати мебелош қати ини мебел худаш $500 места. Диван, кровать, 18 куба кондиционер. Дӯстони азиз, ремонт как надо. Ини курпачо и временное. И курпачо ё временное ё мераванд. Фақат инами хонада фақат мемона, қолин мемона, ини гардероб мемона, шпанер. Хуб, диван, кровать мемона, парда, марда ҳама чиш мемона. Ини чизо ҳамаш мемона, кондиционер. Ваннау, ҳоҷатхонау ҳама чиш, как надо, ина зеркало, машинка, стиральная машинка. Хуб, кухняш да обыкновенная кухня, кухонный гарнитур, ина холодильник. Қати кухонный гарнитур, ҳамаш қати. Каси зана ошиҷон шава, ҳама чиш қати. Ҷаш агар ҳуй кине ина парда и дальше ина мерава. Шаҳра мебинед ина доми нав. И доми навай. Хона да доми навай. Хуб, усунша каси зана дар насибуш кина бурбурӣ мехоҳам амада. Каси зана усунша худаш чихели кифора мекунад. Ҳасен дизайни қати потолок ҳамаша кадагиам дӯстони азиз. Бозии мода чи ҳастай чи нестай бозии мода 5 квартирай мобайни 5 квартирада 2 духонай квартираи калонмон 4 хонай 1 коттеҷай 1 мошин Land Cruiser 300-ай 1 мошин Lexus RX 350-ай 100 дона конверт 500 сомонай 100 дона конверт 1000 сомонай ва 2 дона конверт 50,000 сомонай 1 дона конверти шоҳҷӯиза 100,000 сомонай 100,000 сомон имрӯзда дӯстони азиз шумо метонем ки $10,000 ам ҳисоб кунед да хай қил бозӣ ам хари бозӣ мекунад хай $10,000 ина номери хона номери 1 нишон додем номери 2 нишон додем номери 3 нишон додем номери 4 нишон додем ин хона номери 5 в общем дӯстони азиз хуш омадем бо як бор дига мегӯм ман аз Тоҷикистон канали мо бидроен ҳатман подписатсия кунед билето ҳаст билето рафтаистай харидорӣ кардам гирем зинда бошед. Ассалому алайкум, хуш омадем ба канали ман аз Тоҷикистон. Дӯстони азиз, ина хонаи мо номери 5, як хонамон. Ина қати мебелош қати ини мебел худаш $500 места. Диван, кровать, 18 куба кондиционер. Дӯстони азиз, ремонт как надо. Ини курпачо и временное. И курпачо ё временное ё мераванд. Фақат инами хонада фақат мемона, қолин мемона, ини гардероб мемона, шпанер. Хуб, диван, кровать мемона, парда, марда ҳама чиш мемона. Ини чизо ҳамаш мемона, кондиционер. Ваннау, ҳоҷатхонау ҳама чиш, как надо, ина зеркало, машинка, стиральная машинка. Хуб, кухняш да обыкновенная кухня, кухонный гарнитур, ина холодильник. Қати кухонный гарнитур, ҳамаш қати. Каси зана ошиҷон шава, ҳама чиш қати. Ҷаш агар ҳуй кине ина парда и дальше ина мерава. Шаҳра мебинед ина доми нав. И доми навай. Хона да доми навай. Хуб, усунша
каси зана дар насибаш кина бурбурӣ мехоҳам амада каси зана усунша худаш чӣ хеле кифора мекунад. ҳастани дизайни қати паталук маталукша ҳамаша кадагиян дӯстони азиз. бозии муда чӣ ҳастай чӣ нестай. бозии муда 5 квартирай мобайни 5 квартирада 2 духонай квартираи калонмон 4 хонай 1 коттеҷай 1 мошин Land Cruiser 300-ай 1 мошин Lexus RX 350-ай 100 дона конверт 500 сомонай 100 дона конверт 1000 сомонай ва 2 дона конверт 50,000 сомонай 1 дона конверти шоҳҷӯиза 100,000 сомонай 100,000 сомон имрӯзда дӯстони азиз шумо метонед ки $10,000 ам ҳисоб кунед да хай қирб бовузи ҳамхарӣ бозӣ мекунад хай $10,000 ина номери хона номери 1 нишон додем номери 2 нишон додем номери 3 нишон додем номери 4 нишон додем ин хона номери 5 в общем дӯстони азиз хуш омадем бо як бор дигар мегӯм ман аз Тоҷикистон канали мо бидроен ҳатман подписатсия кунед билето ҳаст билето рафтестай харидорӣ кардам гирем зинда бошед. Ассалому алайкум, хуш омадем ба канали ман аз Тоҷикистон. Дӯстони азиз, ина хонаи мо номери 5, як хона хонамон. Ина қати мебелош қати ини мебел худаш $500 места. Диван, кровать, 18 куба кондиционер. Дӯстони азиз, ремонт как надо. Ини курпачо и временное. И курпачо ё временное ё мераванд. Фақат инами хонада фақат мемона, қолин мемона, инаи гардероб мемона, шпанер. Хуб, диван, кровать мемона, парда, марда ҳама чиш мемона. Ини чизо ҳамаш мемона, кондиционер. Ваннау, ҳоҷатхонау ҳама чиш, как надо, ина зеркало, машинка, стиральная машинка. Хуб, кухняшда обыкновенная кухня, кухонный гарнитур, ина холодильник. Қати кухонный гарнитур ҳамаш қати каси зана ошиҷон шава ҳама чиш қати ҷаш агар ҳуй кине ина парда и дальше ина мерава шаҳра мебинед ина доми навай хона дар доми навай. хуб усунша каси зана дар насибаш кина бурбурӣ мехоҳам амада каси зана усунша худаш чӣ хеле кифора мекунад. ҳастани дизайни қати паталук маталукша ҳамаша кадагиян дӯстони азиз. бозии муда чӣ ҳастай чӣ нестай. бозии муда 5 квартирай мобайни 5 квартирада 2 духонай квартираи калонмон 4 хонай 1 коттеҷай 1 мошин Land Cruiser 300-ай 1 мошин Lexus RX 350-ай 100 дона конверт 500 сомонай 100 дона конверт 1000 сомонай ва 2 дона конверт 50,000 сомонай 1 дона конверти шоҳҷӯиза 100,000 сомонай 100,000 сомон имрӯзда дӯстони азиз шумо метонед ки $10,000 ам ҳисоб кунед да хай қирб бовузи ҳамхарӣ бозӣ мекунад хай $10,000. ина номери хона номери 1 нишон додем номери 2 нишон додем номери 3 нишон додем номери 4 нишон додем ин хона номери 5. в общем дӯстони азиз хуш омадем бо як бор дигар мегӯм ман аз Тоҷикистон канали мо бидроен ҳатман подписатсия кунед билето ҳаст билето рафтестай харидорӣ кардам гирем зинда бошед. Ассалому алайкум, хуш омадем ба канали ман аз Тоҷикистон. Дӯстони азиз, ина хонаи мо номери 5, як хона хонамон. Ина қати мебелош қати ини мебел худаш $500 места. Диван, кровать, 18 куба кондиционер. Дӯстони азиз, ремонт как надо. Ини курпачо и временное. И курпачо ё временное ё мераванд. Фақат инами хонада фақат мемона, қолин мемона,
инеи гардероб мемона шпанер. хуб диван кровать мемона, парда марда ҳама чиш мемона. Ини чизо ҳамаш мемона, кондитсионер пансионер, ваннау ҳоҷатхонау ҳама чиш, какналай ина зеркала, машинка, стиральная машинка. хуб кухняшда обыкновенная кухня, кухонный гарнитур, ина холодильник, қати кухонный гарнитур, ҳамаш қати. Каси зана ошиҷон шава, ҳама чиш қати. ҷаш агар ҳуй кине ина парда и дальше ина мерава шаҳра мебинед ина доми нав, и доми навай хона дар доми навай. хуб усунша каси зана дар насибаш кина бурбурӣ мехоҳам амада каси зана усунша худаш чӣ хеле кифора мекунад. ҳастани дизайни қати потолок матолокша ҳамаша кадагиам дӯстони азиз. бозии мода чӣ ҳастай чӣ нестай. бозии мода 5 квартирай мобайни 5 квартирада 2 духонай, квартираи калонмон 4 хонай, 1 коттеҷай, 1 мошин Land Cruiser 300-ай, 1 мошин Lexus RX 350-ай, 100 дона конверт 500 сомонай, 100 дона конверт 1000 сомонай ва 2 дона конверт 50000 сомонай, 1 дона конверти шоҳҷӯиза 100000 сомонай. 100000 сомон имрӯзда дӯстони азиз шумо метавонед ки $10,000 ам ҳисоб кунед да. хай қир бозӣ ам хари бозӣ мекунад хай $10,000. ина номери хона, номери 1 нишон додем, номери 2 нишон додем, номери 3 нишон додем, номери 4 нишон додем. И хона номери 5. в общем дӯстони азиз хуш омадем. бояд бор дигар мегӯм ман аз Тоҷикистон, канали мо. бидроен ҳатман подписатсия кунед. билето ҳаст, билето рафтаистай харидорӣ кардан гирем. зинда бошед. Ассалому алайкум, хуш омадем ба канали ман аз Тоҷикистон. дӯстони азиз, ина хонаи мо номери 5, як хонамон. ина қати мебелош қати ини мебел худаш $500 места. диван кровать, 18 куба кондитсионер, дӯстони азиз, ремонт как надо. ини курпачо и временная ё мераванд. фақат инами хонада фақат мемона, қолин мемона, инаи гардероб мемона, шпанер. хуб диван кровать мемона, парда марда ҳама чиш мемона. ини чизо ҳамаш мемона, кондитсионер пансионер, ваннау ҳоҷатхонау ҳама чиш, какналай ина зеркала, машинка, стиральная машинка. хуб кухняшда обыкновенная кухня, кухонный гарнитур, ина холодильник, қати кухонный гарнитур, ҳамаш қати. каси зана ошиҷон шава, ҳама чиш қати. ҷаш агар ҳуй кине ина парда и дальше ина мерава шаҳра мебинед ина доми навай хона дар доми навай. хуб усунша каси зана дар насибаш кина бурбурӣ мехоҳам амада каси зана усунша худаш чӣ хеле кифора мекунад. ҳастани дизайни қати потолок матолокша ҳамаша кадагиам дӯстони азиз. бозии мода чӣ ҳастай чӣ нестай. бозии мода 5 квартирай мобайни 5 квартирада 2 духонай, квартираи калонмон 4 хонай, 1 коттеҷай, 1 мошин Land Cruiser 300-ай, 1 мошин Lexus RX 350-ай, 100 дона конверт 500 сомонай, 100 дона конверт 1000 сомонай ва 2 дона конверт 50000 сомонай, 1 дона конверти шоҳҷӯиза 100000 сомонай. 100000 сомон имрӯзда дӯстони азиз шумо метавонед ки $10,000 ам ҳисоб кунед да. хай қир бозӣ ам хари бозӣ мекунад хай $10,000. ина номери хона, номери 1 нишон додем, номери 2 нишон додем, номери 3 нишон додем, номери 4 нишон додем. и хона номери 5. в общем дӯстони азиз хуш омадем. бояд бор дигар мегӯм ман аз Тоҷикистон, канали мо. бидроен ҳатман подписатсия кунед. билето ҳаст, билето рафтаистай харидорӣ кардан гирем. зинда бошед.
Ассалому алейкум, хуш омадем ба канали ман аз Тоҷикистон. Дӯстони азиз, ина хонаи мо номери 5, як хона хонамон. Ина қати мебелош қати ини мебел худаш $500 места. Диван, кровать, 18 куба кондиционер. Дӯстони азиз, ремонт как надо. Ини курпачо и временное. И курпачо ё временное ё мераванд. Фақат инами хонада фақат мемона, қолин мемона, ини гардероб мемона, шпанер. Хуб, диван, кровать мемона, парда, марда ҳама чиш мемона. Ини чизо ҳамаш мемона, кондиционер. Ваннаш, ваннау, ҳоҷатхонау, ҳама чиш, как надо, ина зеркало, машинка, стиральная машинка. Хуб, кухняшда обыкновенная кухня, кухонный гарнитур, ина холодильник. Қати кухонный гарнитур, ҳамаш қати. Каси зана оши ҷону шава, ҳама чиш қати. Ҷаш агар ҳуй кине ина парда и дальше ина мерава. Шаҳра мебинед, ина доми нав. И доми навай. Хона дар доми навай. Хуб, усунша каси зана дар насибаш кина бурбурӣ мехоҳам амада. Каси зана усунша худаш чихели кифора мекунад. Пасне дизайни қати потолок ҳамаша кадагиян. Дӯстони азиз, бозии мода чӣ ҳаста, чӣ неста? Бозии мода 5 квартирай. Мобайни 5 квартирада 2 хонаай, квартираи калонмон 4 хонаай, 1 коттеҷай, 1 мошин Land Cruiser 300-ай, 1 мошин Lexus RX 350-ай, 100 дона конверт 500 сомонай, 100 дона конверт 1000 сомонай ва 2 дона конверт 50000 сомонай, 1 дона конверти шоҳҷӯиза 100000 сомонай. 100000 сомон имрӯзда, дӯстони азиз, шумо метавонед ки $10000 ам ҳисоб кунед, да? Хай қил бозӣ ам хари бозӣ мекунад, хай $10000. Ина номери хона, номери 1 нишон додем, номери 2 нишон додем, номери 3 нишон додем, номери 4 нишон додем. И хона номери 5. В общем, дӯстони азиз, хуш омадем. Бо як бор дига мегӯм, ман аз Тоҷикистон, канали мо. Бидроен ҳатман подписаться кунед. Билето ҳаст, билето рафтаистай харидорӣ кардам гирем. Зинда бошед. Ассалому алейкум, хуш омадем ба канали ман аз Тоҷикистон. Дӯстони азиз, ина хонаи мо номери 5, як хона хонамон. Ина қати мебелош қати ини мебел худаш $500 места. Диван, кровать, 18 куба кондиционер. Дӯстони азиз, ремонт как надо. Ини курпачо и временное. И курпачо ё временное ё мераванд. Фақат инами хонада фақат мемона, қолин мемона, ини гардероб мемона, шпанер. Хуб, диван, кровать мемона, парда, марда ҳама чиш мемона. Ини чизо ҳамаш мемона, кондиционер. Ваннаш, ваннау, ҳоҷатхонау, ҳама чиш, как надо, ина зеркало, машинка, стиральная машинка. Хуб, кухняшда обыкновенная кухня, кухонный гарнитур, ина холодильник. Қати кухонный гарнитур, ҳамаш қати. Каси зана оши ҷону шава, ҳама чиш қати. Ҷаш агар ҳуй кине ина парда и дальше ина мерава. Шаҳра мебинед, ина доми нав. И доми навай. Хона дар доми навай. Хуб, усунша каси зана дар насибаш кина бурбурӣ мехоҳам амада. Каси зана усунша худаш чихели кифора мекунад. Пасне дизайни қати потолок ҳамаша кадагиян. Дӯстони азиз, бозии мода чӣ ҳаста, чӣ неста? Бозии мода 5 квартирай. Мобайни 5 квартирада 2 хонаай, квартираи калонмон 4 хонаай, 1 коттеҷай, 1 мошин Land Cruiser 300-ай, 1 мошин Lexus RX 350-ай, 100 дона конверт 500 сомонай, 100 дона конверт 1000 сомонай ва 2 дона конверт 50000 сомонай, 1 дона конверти шоҳҷӯиза 100000 сомонай. 100000 сомон имрӯзда, дӯстони азиз,
шумо метонем ки $10,000 ам ҳисоб кунед да хай қил бозӣ ҳамхарӣ бозӣ мекунад хай $10,000 ина номери хона номери 1 нишон додем номери 2 нишон додем номери 3 нишон додем номери 4 нишон додем ин хона номери 5 в общем дӯстони азиз хуш омадем бо як бор дига мегӯм ман аз Тоҷикистон канали мо бидроен ҳатман подписатсия кунед билето ҳаст билето рафтаистай харидорӣ кардам гирем зинда бошед. Ассалому алайкум, хуш омадем ба канали ман аз Тоҷикистон. Дӯстони азиз, ина хонаи мо номери 5, як хонамон. Ина қати мебелош қати ини мебел худаш $550 места. Диван, кровать, 18 куба кондиционер. Дӯстони азиз, ремонт как надо. Ини курпачо и временная. И курпачо ё временная ё мераванд. Фақат инами хонада фақат мемона, қолин мемона, инаи гардероб мемона, шпанер. Хуб, диван, кровать мемона, парда, марда ҳама чиш мемона. Ини чизо ҳамаш мемона, кондиционер. Ваннау, ҳоҷатхонау ҳама чиш, как надо, ина зеркало, машинка, стиральная машинка. Хуб, кухняш да обыкновенная кухня, кухонный гарнитур, ина холодильник. Қати кухонный гарнитур, ҳамаш қати. Каси зана ошиҷон шава, ҳама чиш қати. Ҷаш агар ҳуй кине ина парда и дальше ина мерава. Шаҳра мебинед ина доми нав. И доми навай. Хона да доми навай. Хуб, усунша каси зана дар насибаш кина бурбурӣ мехоҳам амада. Каси зана усунша худаш чихели кифора мекуна. Ҳасне дизайни қати потолок ҳамаша кадагиам дӯстони азиз. Бозии мода чи ҳастай чи нестай бозии мода 5 квартирай мобайни 5 квартирада 2 духонай квартираи калонмон 4 хонай 1 коттеҷай 1 мошин Land Cruiser 300-ай 1 мошин Lexus RX 350-ай 100 дона конверт 500 сомонай 100 дона конверт 1000 сомонай ва 2 дона конверт 50,000 сомонай 1 дона конверти шоҳҷӯиза 100,000 сомонай 100,000 сомон имрӯзда дӯстони азиз шумо метонем ки $10,000 ам ҳисоб кунед да хай қил бозӣ ҳамхарӣ бозӣ мекунад хай $10,000 ина номери хона номери 1 нишон додем номери 2 нишон додем номери 3 нишон додем номери 4 нишон додем ин хона номери 5 в общем дӯстони азиз хуш омадем бо як бор дига мегӯм ман аз Тоҷикистон канали мо бидроен ҳатман подписатсия кунед билето ҳаст билето рафтаистай харидорӣ кардам гирем зинда бошед. Ассалому алайкум, хуш омадем ба канали ман аз Тоҷикистон. Дӯстони азиз, ина хонаи мо номери 5, як хонамон. Ина қати мебелош қати ини мебел худаш $550 места. Диван, кровать, 18 куба кондиционер. Дӯстони азиз, ремонт как надо. Ини курпачо и временная. И курпачо ё временная ё мераванд. Фақат инами хонада фақат мемона, қолин мемона, инаи гардероб мемона, шпанер. Хуб, диван, кровать мемона, парда, марда ҳама чиш мемона. Ини чизо ҳамаш мемона, кондиционер. Ваннау, ҳоҷатхонау ҳама чиш, как надо, ина зеркало, машинка, стиральная машинка. Хуб, кухняш да обыкновенная кухня, кухонный гарнитур, ина холодильник. Қати кухонный гарнитур, ҳамаш қати. Каси зана ошиҷон шава, ҳама чиш қати. Ҷаш агар ҳуй кине ина парда и дальше ина мерава. Шаҳра мебинед ина доми навай. Хона да доми навай. Хуб, усунша
каси зана дар насибаш кина бурбурӣ мехоҳам амада каси зана усунша худаш чӣ хеле кифора мекунад. ҳастани дизайни қати паталук маталука ҳамаша кадагиам дӯстони азиз. бозии муда чӣ ҳастай чӣ нестай. бозии муда 5 квартирай мобайни 5 квартирада 2 духонай квартираи калонмон 4 хонай 1 коттеҷай 1 мошин Land Cruiser 300-ай 1 мошин Lexus RX 350-ай 100 дона конверт 500 сомонай 100 дона конверт 1000 сомонай ва 2 дона конверт 50,000 сомонай 1 дона конверти шоҳҷӯиза 100,000 сомонай 100,000 сомон имрӯзда дӯстони азиз шумо метонед ки $10,000 ам ҳисоб кунед да хай қир бозӣ ам хари бозӣ мекунад хай $10,000 ина номери хона номери 1 нишон додем номери 2 нишон додем номери 3 нишон додем номери 4 нишон додем ин хона номери 5 в общем дӯстони азиз хуш омадем бо як бор дигар мегӯм ман аз Тоҷикистон канали мо бидроен ҳатман подписатсия кунед билето ҳаст билето рафтестай харидорӣ кардан гирем зинда бошед. Ассалому алайкум, хуш омадем ба канали ман аз Тоҷикистон. Дӯстони азиз, ина хонаи мо номери 5, як хона хонамон. Ина қати мебелош қати ини мебел худаш $500 места. Диван, кровать, 18 куба кондиционер. Дӯстони азиз, ремонт как надо. Ини курпачо и временное. И курпачо ё временное ё мераванд. Фақат инами хонада фақат мемона, қолин мемона, инаи гардероб мемона, шпанер. Хуб, диван, кровать мемона, парда, марда ҳама чиш мемона. Ини чизо ҳамаш мемона, кондиционер. Ваннау, ҳоҷатхонау ҳама чиш, как надо, ина зеркало, машинка, стиральная машинка. Хуб, кухняшда обыкновенная кухня, кухонный гарнитур, ина холодильник. Қати кухонный гарнитур ҳамаш қати каси зана ошиҷон шава ҳама чиш қати ҷаш агар ҳуй кине ина парда и дальше ина мерава шаҳра мебинед ина доми навай хона дар доми навай. хуб усунша каси зана дар насибаш кина бурбурӣ мехоҳам амада каси зана усунша худаш чӣ хеле кифора мекунад. ҳастани дизайни қати паталук маталука ҳамаша кадагиам дӯстони азиз. бозии муда чӣ ҳастай чӣ нестай. бозии муда 5 квартирай мобайни 5 квартирада 2 духонай квартираи калонмон 4 хонай 1 коттеҷай 1 мошин Land Cruiser 300-ай 1 мошин Lexus RX 350-ай 100 дона конверт 500 сомонай 100 дона конверт 1000 сомонай ва 2 дона конверт 50,000 сомонай 1 дона конверти шоҳҷӯиза 100,000 сомонай 100,000 сомон имрӯзда дӯстони азиз шумо метонед ки $10,000 ам ҳисоб кунед да хай қир бозӣ ам хари бозӣ мекунад хай $10,000 ина номери хона номери 1 нишон додем номери 2 нишон додем номери 3 нишон додем номери 4 нишон додем ин хона номери 5. в общем дӯстони азиз хуш омадем бо як бор дигар мегӯм ман аз Тоҷикистон канали мо бидроен ҳатман подписатсия кунед билето ҳаст билето рафтестай харидорӣ кардан гирем зинда бошед. Ассалому алайкум, хуш омадем ба канали ман аз Тоҷикистон. Дӯстони азиз, ина хонаи мо номери 5, як хона хонамон. Ина қати мебелош қати ини мебел худаш $500 места. Диван, кровать, 18 куба кондиционер. Дӯстони азиз, ремонт как надо. Ини курпачо и временное, ё временное ё мераванд. Фақат инами хонада фақат мемона, қолин мемона,
اینه گاردیروب میمونه شفانیر. خب دیوان کراوات میمونه، پرده مرده همه چیش میمونه. اینی چیزو همش میمونه، کانسانیر پانسانیر. ванна و حجتخونه و همه چیش، какналай اینا зеркало, машинка, стиральная машинка. خب кухняш да обыкновенная кухня, кухонный гарнитур, اینا холодильник, قطعی кухонный гарнитур, همش قطعی. کسی زنه اشی جونش شوا، همه چیش قطعی. جاش اگر هوی کنه اینا پرده ای درش اینا میروه شهر هم میبینه اینا دومیناو ای دومیناوای خونه در دومیناوای. خب اوسونشا کسی زنه در نصیبش کنه بولبولی میخوام آمده کسی زنه اوسونشا خودش خیلی کفورا میکنه. اصلا دیزاین قطعی پاتالوق همشا کداگی هم دوستانی عزیز. بوزی مودا چی هسته چی نیسته بوزی مودا 5 تا квартирай. مباین 5 تا квартира да 2 تا дхонаай. کвартираи калонмон 4 хонаай, 1 та коттеджай, 1 та мошин Land Cruiser 300ай, 1 та мошин Lexus RX 350ай, 100 дона конверт 500 сомонай, 100 дона конверт 1000 сомонай ва 2 дона конверт 50000 сомонай, 1 дона конверти шохҷӯиза 100000 сомонай. 100000 сомон имрӯзда дӯстони азиз шумо метавонед ки $10,000 ам ҳисоб кунед да. хай қир бозӣ ам харид бозӣ мекунад хай $10,000. эйна номери хона, номери 1 нишон додем, номери 2 нишон додем, номери 3 нишон додем, номери 4 нишон додем. ин хона номери 5ай. в общем дӯстони азиз хуш омадем. бо як бор дига мегӯм ман аз Тоҷикистон канали мо. бидроен ҳатман подписатсия кунед. билето ҳаст, билето рафтаистай харидорӣ кардам гирем. зинда бошед. Ассалому алейкум, хуш омадем ба канали ман аз Тоҷикистон. дӯстони азиз, ина хонаи мо номери 5, як хонамон. ина қати мебелош қати ини мебел худаш $500 места. диван кровать, 18 куба кондиционер. дӯстони азиз, ремонт как надо. ини курпачо и временное, и курпачо ё временное ё мераванд. фақат инами хонада фақат мемона, қолин мемона, ини гардероб мемона, шфанер. хоб диван кровать мемона, парда марда ҳама чиш мемона. ини чизо ҳамаш мемона, кондиционер пансионер. ванна و حجتخونه و همه چیش какналай ина зеркало, машинка, стиральная машинка. хоб кухняш да обыкновенная кухня, кухонный гарнитур, ина холодильник, قطعی کухонный гарнитур, همش قطعی. کسی زنه оши ҷонаш шава, ҳама чиш қатъӣ. ҷаш агар ҳуй кине ина парда и дарша ина мерава шаҳр ам мебинед ина доминавай хона дар доминавай. хоб усунша каси зана дар насибаш кина бурбурӣ мехоҳам амада каси зана усунша худаш хеле кифора мекунад. аслан дизайни қатъи паталоқ ҳамаша кадагӣ ам дӯстони азиз. бозии мода чӣ ҳаста чӣ неста бозии мода 5 та квартирай. мобайни 5 та квартира да 2 та дхонаай, квартираи калонмон 4 хонаай, 1 та коттеджай, 1 та мошин Land Cruiser 300ай, 1 та мошин Lexus RX 350ай, 100 дона конверт 500 сомонай, 100 дона конверт 1000 сомонай ва 2 дона конверт 50000 сомонай, 1 дона конверти шохҷӯиза 100000 сомонай. 100000 сомон имрӯзда дӯстони азиз шумо метавонед ки $10,000 ам ҳисоб кунед да. хай қир бозӣ ам харид бозӣ мекунад хай $10,000. эйна номери хона, номери 1 нишон додем, номери 2 нишон додем, номери 3 нишон додем, номери 4 нишон додем. ин хона номери 5ай. в общем дӯстони азиз хуш омадем. бо як бор дига мегӯм ман аз Тоҷикистон канали мо. бидроен ҳатман подписатсия кунед. билето ҳаст, билето рафтаистай харидорӣ кардам гирем. зинда бошед.
Ассалому алейкум, хуш омадем ба канали ман аз Тоҷикистон. Дӯстони азиз, ина хонаи мо номери 5, як хона хонамон. Ина қати мебелош қати ини мебел худаш $550 места. Диван, кровать, 18 куба кондиционер. Дӯстони азиз, ремонт как надо. Ини курпачо и временное. И курпачо ё временное ё мераванд. Фақат инами хонада фақат мемона, қолин мемона, ини гардероб мемона, шпанер. Хуб, диван, кровать мемона, парда, ҳама чиш мемона. Ини чизо ҳамаш мемона, кондиционер. Ваннау, ҳоҷатхонау, ҳама чиш, как надо, ина зеркало, машинка, стиральная машинка. Хуб, кухняшда обыкновенная кухонный гарнитур, ина холодильник. Қати кухонный гарнитур, ҳамаш қати. Каси зана оши ҷону шава, ҳама чиш қати. Ҷаш агар ҳуй кине ина парда и дальше ина мерава. Шаҳра мебинед, ина доми нав. И доми навай. Хона дар доми навай. Хуб, усунша каси зана дар насибуш кина бурбурӣ мехоҳам амада. Каси зана усунша худаш чӣ хеле кифора мекунад. Ҳасне дизайни қати потолокша ҳамаша кадагиам дӯстони азиз. Бузии муда чӣ ҳаста, чӣ неста? Бузии муда 5 квартирай. Мобайни 5 квартирада 2 хонаай. Квартираи калонмон 4 хонаай. 1 коттеҷай. 1 мошин Land Cruiser 300-ай. 1 мошин Lexus RX 350-ай. 100 дона конверт 500 сомонай, 100 дона конверт 1000 сомонай ва 2 дона конверт 50000 сомонай, 1 дона конверти шоҳҷӯиза 100000 сомонай. 100000 сомон имрӯзда дӯстони азиз шумо метавонед ки $10000 ам ҳисоб кунед да. Хай қир бо ҷамъхари бозӣ мекунад, хай $10000. Ина номери хона, номери 1 нишон додем, номери 2 нишон додем, номери 3 нишон додем, номери 4 нишон додем. И хона номери 5-ай. В общем, дӯстони азиз, хуш омадем. Бо як бор дигар мегӯм, ман аз Тоҷикистон, канали мо. Бидроен ҳатман подписатсия кунед. Билето ҳаст, билето рафтаистай харидорӣ кардам гирем. Зинда бошед. Ассалому алейкум, хуш омадем ба канали ман аз Тоҷикистон. Дӯстони азиз, ина хонаи мо номери 5, як хона хонамон. Ина қати мебелош қати ини мебел худаш $550 места. Диван, кровать, 18 куба кондиционер. Дӯстони азиз, ремонт как надо. Ини курпачо и временное. И курпачо ё временное ё мераванд. Фақат инами хонада фақат мемона, қолин мемона, ини гардероб мемона, шпанер. Хуб, диван, кровать мемона, парда, ҳама чиш мемона. Ини чизо ҳамаш мемона, кондиционер. Ваннау, ҳоҷатхонау, ҳама чиш, как надо, ина зеркало, машинка, стиральная машинка. Хуб, кухняшда обыкновенная кухонный гарнитур, ина холодильник. Қати кухонный гарнитур, ҳамаш қати. Каси зана оши ҷону шава, ҳама чиш қати. Ҷаш агар ҳуй кине ина парда и дальше ина мерава. Шаҳра мебинед, ина доми нав. И доми навай. Хона дар доми навай. Хуб, усунша каси зана дар насибуш кина бурбурӣ мехоҳам амада. Каси зана усунша худаш чӣ хеле кифора мекунад. ҳасне дизайни қати потолокша ҳамаша кадагиам дӯстони азиз. Бузии муда чӣ ҳаста, чӣ неста? Бузии муда 5 квартирай. Мобайни 5 квартирада 2 хонаай. Квартираи калонмон 4 хонаай. 1 коттеҷай. 1 мошин Land Cruiser 300-ай. 1 мошин Lexus RX 350-ай. 100 дона конверт 500 сомонай, 100 дона конверт 1000 сомонай ва 2 дона конверт 50000 сомонай, 1 дона конверти шоҳҷӯиза 100000 сомонай. 100000 сомон имрӯзда дӯстони азиз
шумо метонем ки $10,000 ам ҳисоб кунед да хай қил бозӣ ҳамхарӣ бозӣ мекунад хай $10,000 ина номери хона номери 1 нишон додем номери 2 нишон додем номери 3 нишон додем номери 4 нишон додем ин хона номери 5 в общем дӯстони азиз хуш омадем бо як бор дига мегӯм ман аз Тоҷикистон канали мо бидроен ҳатман подписатсия кунед билето ҳаст билето рафтаистай харидорӣ кардан гирем зинда бошем ассалому алайкум хуш омадем ба канали ман аз Тоҷикистон дӯстони азиз ина хонаи мо номери 5 як хонамон ина қати мебелош қати ини мебел худаш $550 места диван кровать 18 куба кондиционер дӯстони азиз ремонт как надо ини курпачо и временная ё мераванд фақат инами хонада фақат мемона қолин мемона инаи гардероб мемона шпанер хуб диван кровать мемона парда марда ҳама чиш мемона ини чизо ҳамаш мемона кондиционер ваннау ҳоҷатхонау ҳама чиш как надо ина зеркало машинка стиральная машинка хуб кухняш да обыкновенная кухонный гарнитур ина холодильник қати кухонный гарнитур ҳамаш қати каси зана ошиҷон шава ҳама чиш қати ҷаш агар ҳуй кине ина парда и дальше ина мерава шаҳра мебинед ина доми навай хона дар доми навай хуб усунша каси зана дар насибаш кина бурбурӣ мехоҳам амада каси зана усунша худаш чихели кифора мекунад ҳасне дизайни қати потолокша ҳамаша кадагиам дӯстони азиз бозии мода чӣ ҳастай чӣ нестай бозии мода 5 квартирай мобайни 5 квартирада 2 духонай квартираи калонмон 4 хонай 1 коттеҷай 1 мошин Land Cruiser 300-ай 1 мошин Lexus RX 350-ай 100 дона конверт 500 сомонай 100 дона конверт 1000 сомонай ва 2 дона конверт 50,000 сомонай 1 дона конверти шорҷӯиза 100,000 сомонай 100,000 сомон имрӯзда дӯстони азиз шумо метонем ки $10,000 ам ҳисоб кунед да хай қил бозӣ ҳамхарӣ бозӣ мекунад хай $10,000 ина номери хона номери 1 нишон додем номери 2 нишон додем номери 3 нишон додем номери 4 нишон додем ин хона номери 5 в общем дӯстони азиз хуш омадем бо як бор дига мегӯм ман аз Тоҷикистон канали мо бидроен ҳатман подписатсия кунед билето ҳаст билето рафтаистай харидорӣ кардан гирем зинда бошем ассалому алайкум хуш омадем ба канали ман аз Тоҷикистон дӯстони азиз ина хонаи мо номери 5 як хонамон ина қати мебелош қати ини мебел худаш $550 места диван кровать 18 куба кондиционер дӯстони азиз ремонт как надо ини курпачо и временная ё мераванд фақат инами хонада фақат мемона қолин мемона инаи гардероб мемона шпанер хуб диван кровать мемона парда марда ҳама чиш мемона ини чизо ҳамаш мемона кондиционер ваннау ҳоҷатхонау ҳама чиш как надо ина зеркало машинка стиральная машинка хуб кухняш да обыкновенная кухонный гарнитур ина холодильник қати кухонный гарнитур ҳамаш қати каси зана ошиҷон шава ҳама чиш қати ҷаш агар ҳуй кине ина парда и дальше ина мерава шаҳра мебинед ина доми навай хона дар доми навай хуб усунша
каси зана дар насибаш кина бурбурӣ мехоҳам амада каси зана усунша худаш чӣ хеле кифора мекунад. ҳасне дизайни қати паталук маталукша ҳамаша кадагиам дӯстони азиз. бозии муда чӣ ҳаста чӣ нестай. бозии муда 5 квартирай мобайни 5 квартирада 2 духонай квартираи калонмон 4 хонай 1 коттеҷай 1 мошин Land Cruiser 300-ай 1 мошин Lexus RX 350-ай 100 дона конверт 500 сомонай 100 дона конверт 1000 сомонай ва 2 дона конверт 50000 сомонай 1 дона конверти шоҳҷӯиза 100000 сомонай 100000 сомон имрӯзда дӯстони азиз шумо метавонед ки $10,000 ам ҳисоб кунед да хай қир бозӣ ам хари бозӣ мекунад хай $10,000 ина номери хона номери 1 нишон додем номери 2 нишон додем номери 3 нишон додем номери 4 нишон додем ин хона номери 5 в общем дӯстони азиз хуш омадем бо як бор дига мегӯм ман аз Тоҷикистон канали мо бидроен ҳатман подписатсия кунед билето ҳаст билеторо рафтестай харидорӣ кардам гирем зинда бошед. Ассалому алайкум, хуш омадем ба канали ман аз Тоҷикистон. Дӯстони азиз, ина хонаи мо номери 5, як хонамон. Ина қати мебелош қати ини мебел худаш $500 места. Диван, кровать, 18 куба кондиционер. Дӯстони азиз, ремонт как надо. Ини курпачо и временное. И курпачо ё временное ё мераванд. Фақат инами хонада фақат мемона, қолин мемона, инаи гардеробна мемона, шпанер. Хуб, диван, кровать мемона, парда, марда ҳама чиш мемона. Ини чизо ҳамаш мемона, кондиционер. Ваннау, ҳоҷатхонау ҳама чиш, как надо, ина зеркало, машинка, стиральная машинка. Хуб, кухняшда обыкновенная кухня, кухонный гарнитур, ина холодильник. Қати кухонный гарнитур ҳамаш қати каси зана ошиҷон шава ҳама чиш қати ҷаш агар ҳуй кине ина парда и дальше ина мерава шаҳра мебинед ина доми навай хона дар доми навай. хуб усунша каси зана дар насибаш кина бурбурӣ мехоҳам амада каси зана усунша худаш чӣ хеле кифора мекунад. ҳасне дизайни қати паталук маталукша ҳамаша кадагиам дӯстони азиз. бозии муда чӣ ҳаста чӣ нестай. бозии муда 5 квартирай мобайни 5 квартирада 2 духонай квартираи калонмон 4 хонай 1 коттеҷай 1 мошин Land Cruiser 300-ай 1 мошин Lexus RX 350-ай 100 дона конверт 500 сомонай 100 дона конверт 1000 сомонай ва 2 дона конверт 50000 сомонай 1 дона конверти шоҳҷӯиза 100000 сомонай 100000 сомон имрӯзда дӯстони азиз шумо метавонед ки $10,000 ам ҳисоб кунед да хай қир бозӣ ам хари бозӣ мекунад хай $10,000 ина номери хона номери 1 нишон додем номери 2 нишон додем номери 3 нишон додем номери 4 нишон додем ин хона номери 5 в общем дӯстони азиз хуш омадем бо як бор дига мегӯм ман аз Тоҷикистон канали мо бидроен ҳатман подписатсия кунед билето ҳаст билеторо рафтестай харидорӣ кардам гирем зинда бошед. Ассалому алайкум, хуш омадем ба канали ман аз Тоҷикистон. Дӯстони азиз, ина хонаи мо номери 5, як хонамон. Ина қати мебелош қати ини мебел худаш $500 места. Диван, кровать, 18 куба кондиционер. Дӯстони азиз, ремонт как надо. Ини курпачо и временное. И курпачо ё временное ё мераванд. Фақат инами хонада фақат мемона, қолин мемона,
اینه گاردیروب نمیمونه شفانیر. خب دیوان کراوات میمونه، پرده مرده همه چیش میمونه. اینی چیزو همش میمونه، کانسانیر پانسانیر. ванна و حجتخونه و همه چیش какналай اینا зеркало, машинка, стиральная машинка. خب кухняш да обыкновенная кухня, кухонный гарнитур, اینا холодильник, قطعی кухонный гарнитур, همش قطعی. کسی زنه اشی جونش شوا، همه چیش قطعی. جاش اگر هوی کنه اینا پرده ای دلشه اینا میروه شهر همه بینه اینا دومیناوی خونه در دومیناوی. خب اوسونشا کسی زنه در نصیبش کنه بوری میخوام آمده کسی زنه اوسونشا خودش خیلی کفورا میکنه. اصلا دیزاین قطعی پاتالوق همشا کداگی هم دوستانی عزیز. بوزی مودا چی هسته چی نیسته. بوزی مودا 5 تا квартирай. مباین 5 تا квартира да 2 та дхонаи, квартираи калонмон 4 хонаи, 1 та коттеджай, 1 та мошин Land Cruiser 300-ай, 1 та мошин Lexus RX 350-ай, 100 дона конверт 500 сомонай, 100 дона конверт 1000 сомонай ва 2 дона конверт 50000 сомонай, 1 дона конверти шохҷӯиза 100000 сомонай. 100000 сомон имрӯзда дӯстони азиз шумо метавонед ки $10,000 ам ҳисоб кунед да. хай қир бозӣ ам харид бозӣ мекунад хай $10,000. эйна номери хона, номери 1 нишон додем, номери 2 нишон додем, номери 3 нишон додем, номери 4 нишон додем. И хона номери 5. В общем дӯстони азиз хуш омадем. Бояд бор дигар мегӯм ман аз Тоҷикистон канали мо. Бидроен ҳатман подписатсия кунед. Билето ҳаст, билето рафтаистай харидорӣ кардан гирем. Зинда бошед. Ассалому алейкум, хуш омадем ба канали ман аз Тоҷикистон. Дӯстони азиз, ина хонаи мо номери 5, як хонамон. Ина қати мебелош қати ини мебел худаш $500 места. Диван кровать, 18 куба кондиционер. Дӯстони азиз, ремонт как надо. Ини курпачо и временное, ё мераванд. Фақат инами хонада фақат мемона, қолин мемона, инаи гардероб мемона, шфанер. Хоб диван кровать мемона, парда марда ҳама чиш мемона. Ини чизо ҳамаш мемона, кондиционер, пансионер. ванна у ҳоҷатхона у ҳама чиш какналай ина зеркало, машинка, стиральная машинка. Хоб кухняш да обыкновенная кухня, кухонный гарнитур, ина холодильник, قطعی کухонный гарнитур, همش قطعی. کسی زنه اشی جونش شوا، همه چیش قطعی. جاش اگر هوی کنه اینا پرده ای دلشه اینا میروه شهر همه بینه اینا دومیناوی خونه در دومیناوی. خب اوسونشا کسی زنه در نصیبش کنه بوری میخوام آمده کسی زنه اوسونشا خودش خیلی کفورا میکنه. اصلا دیزاین قطعی پاتالوق همشا کداگی هم دوستانی عزیز. بوزی مودا چی هسته چی نیسته. بوزی مودا 5 تا квартирай. مباین 5 تا квартира да 2 та дхонаи, квартираи калонмон 4 хонаи, 1 та коттеджай, 1 та мошин Land Cruiser 300-ай, 1 та мошин Lexus RX 350-ай, 100 дона конверт 500 сомонай, 100 дона конверт 1000 сомонай ва 2 дона конверт 50000 сомонай, 1 дона конверти шохҷӯиза 100000 сомонай. 100000 сомон имрӯзда дӯстони азиз шумо метавонед ки $10,000 ам ҳисоб кунед да. хай қир бозӣ ам харид бозӣ мекунад хай $10,000. эйна номери хона, номери 1 нишон додем, номери 2 нишон додем, номери 3 нишон додем, номери 4 нишон додем. И хона номери 5. В общем дӯстони азиз хуш омадем. Бояд бор дигар мегӯм ман аз Тоҷикистон канали мо. Бидроен ҳатман подписатсия кунед. Билето ҳаст, билето рафтаистай харидорӣ кардан гирем. Зинда бошед.
Ассалому алейкум, хуш омадем ба канали ман аз Тоҷикистон. Дӯстони азиз, ина хонаи мо номери 5, як хона хонамон. Ина қати мебелош қати ини мебел худаш $550 места. Диван, кровать, 18 куба кондиционер. Дӯстони азиз, ремонт как надо. Ини курпачо и временное. И курпачо ё временное ё мераванд. Фақат инами хонада фақат мемона, қолин мемона, ини гардероб мемона, шпанер. Хуб, диван, кровать мемона, парда, ҳама чиш мемона. Ини чизо ҳамаш мемона, кондиционер. Ваннау, ҳоҷатхонау, ҳама чиш, как надо, ина зеркало, машинка, стиральная машинка. Хуб, кухняшда обыкновенная кухонный гарнитур, ина холодильник. Қати кухонный гарнитур, ҳамаш қати. Каси зана оши ҷону шава, ҳама чиш қати. Ҷаш агар ҳуй кине ина парда и дальше ина мерава. Шаҳра мебинед, ина доми нав. И доми навай. Хона дар доми навай. Хуб, усунша каси зана дар насиб кина бурбурӣ мехоҳам амада. Каси зана усунша худаш чихели кифора мекунад. Ҳасне дизайни қати потолок ҳамаша кадагиам, дӯстони азиз. Бузии муда чи ҳаста, чи неста. Бузии муда 5 квартирай. Мобайни 5 квартирада 2 хонаай. Квартираи калонмон 4 хонаай. 1 коттеҷай. 1 мошин Land Cruiser 300-ай. 1 мошин Lexus RX 350-ай. 100 дона конверт 500 сомонай, 100 дона конверт 1000 сомонай ва 2 дона конверт 50000 сомонай, 1 дона конверти шоҳҷӯиза 100000 сомонай. 100000 сомон имрӯзда, дӯстони азиз, шумо метавонед ки $10000 ам ҳисоб кунед, да? Хай қир бо ҷамъхарӣ бозӣ мекунад, хай $10000. Ина номери хона, номери 1 нишон додем, номери 2 нишон додем, номери 3 нишон додем, номери 4 нишон додем. И хона номери 5-ай. В общем, дӯстони азиз, хуш омадем. Бо як бор дигар мегӯм, ман аз Тоҷикистон, канали мо. Бидроен ҳатман подписатсия кунед. Билето ҳаст, билето рафтаистай харидорӣ кардам гирем. Зинда бошед. Ассалому алейкум, хуш омадем ба канали ман аз Тоҷикистон. Дӯстони азиз, ина хонаи мо номери 5, як хона хонамон. Ина қати мебелош қати ини мебел худаш $550 места. Диван, кровать, 18 куба кондиционер. Дӯстони азиз, ремонт как надо. Ини курпачо и временное. И курпачо ё временное ё мераванд. Фақат инами хонада фақат мемона, қолин мемона, ини гардероб мемона, шпанер. Хуб, диван, кровать мемона, парда, ҳама чиш мемона. Ини чизо ҳамаш мемона, кондиционер. Ваннау, ҳоҷатхонау, ҳама чиш, как надо, ина зеркало, машинка, стиральная машинка. Хуб, кухняшда обыкновенная кухонный гарнитур, ина холодильник. Қати кухонный гарнитур, ҳамаш қати. Каси зана оши ҷону шава, ҳама чиш қати. Ҷаш агар ҳуй кине ина парда и дальше ина мерава. Шаҳра мебинед, ина доми нав. И доми навай. Хона дар доми навай. Хуб, усунша каси зана дар насиб кина бурбурӣ мехоҳам амада. Каси зана усунша худаш чихели кифора мекунад. ҳасне дизайни қати потолок ҳамаша кадагиам, дӯстони азиз. Бузии муда чи ҳаста, чи неста. Бузии муда 5 квартирай. Мобайни 5 квартирада 2 хонаай. Квартираи калонмон 4 хонаай. 1 коттеҷай. 1 мошин Land Cruiser 300-ай. 1 мошин Lexus RX 350-ай. 100 дона конверт 500 сомонай, 100 дона конверт 1000 сомонай ва 2 дона конверт 50000 сомонай, 1 дона конверти шоҳҷӯиза 100000 сомонай. 100000 сомон имрӯзда, дӯстони азиз,
шумо метонем ки $10,000 ам ҳисоб кунед да хай қил бозӣ ҳамхарӣ бозӣ мекунад хай $10,000 ина номери хона номери 1 нишон додем номери 2 нишон додем номери 3 нишон додем номери 4 нишон додем ин хона номери 5 в общем дӯстони азиз хуш омадем бо як бор дигар мегӯм ман аз Тоҷикистон канали мо бидроен ҳатман подписатсия кунед билето ҳаст билето рафтаистай харидорӣ кардам гирем зинда бошед. Ассалому алайкум, хуш омадем ба канали ман аз Тоҷикистон. Дӯстони азиз, ина хонаи мо номери 5, як хонамон. Ина хати мебелош хати ини мебел хадаш $500 места. Диван, кровать, 18 куба кондиционер. Дӯстони азиз, ремонт как надо. Ини курпачо и временное. И курпачо ё временное ё мераванд. Фақат инами хонада фақат мемона, қолин мемона, ини гардероб мемона, шпанер. Хуб, диван, кровать мемона, парда, марда ҳама чиш мемона. Ини чизо ҳамаш мемона, кондиционер, ваннаш. Ваннау, ҳоҷатхонау, ҳама чиш, как надо, ина зеркало, машинка, стиральная машинка. Хуб, кухняш да, обыкновенная кухня, кухонный гарнитур, ина холодильник. Қати кухонный гарнитур, ҳамаш қати. Каси зана ошиҷон шава, ҳама чиш қати. Ҷаш агар ҳуй кине ина парда и дальше ина мерава. Шаҳра мебинед ина доми нав. И доми навай. Хона да доми навай. Хуб, усунша каси зана дар насибуш кина бурдбурӣ мехоҳам амада. Каси зана усунша худаш чихели кифора мекунад. Ҳасне дизайни қати потолок ҳамаша кадагиам дӯстони азиз. Бозии мода чи ҳастай чи нестай бозии мода 5 квартирай мобайни 5 квартирада 2 духонай квартираи калонмон 4 хонай 1 коттеҷай 1 мошин Land Cruiser 300-ай 1 мошин Lexus RX 350-ай 100 дона конверт 500 сомонай 100 дона конверт 1000 сомонай ва 2 дона конверт 50,000 сомонай 1 дона конверти шоҳҷӯиза 100,000 сомонай 100,000 сомон имрӯзда дӯстони азиз шумо метонем ки $10,000 ам ҳисоб кунед да хай қил бозӣ ҳамхарӣ бозӣ мекунад хай $10,000 ина номери хона номери 1 нишон додем номери 2 нишон додем номери 3 нишон додем номери 4 нишон додем ин хона номери 5 в общем дӯстони азиз хуш омадем бо як бор дигар мегӯм ман аз Тоҷикистон канали мо бидроен ҳатман подписатсия кунед билето ҳаст билето рафтаистай харидорӣ кардам гирем зинда бошед. Ассалому алайкум, хуш омадем ба канали ман аз Тоҷикистон. Дӯстони азиз, ина хонаи мо номери 5, як хонамон. Ина хати мебелош хати ини мебел хадаш $500 места. Диван, кровать, 18 куба кондиционер. Дӯстони азиз, ремонт как надо. Ини курпачо и временное. И курпачо ё временное ё мераванд. Фақат инами хонада фақат мемона, қолин мемона, ини гардероб мемона, шпанер. Хуб, диван, кровать мемона, парда, марда ҳама чиш мемона. Ини чизо ҳамаш мемона, кондиционер, ваннаш. Ваннау, ҳоҷатхонау, ҳама чиш, как надо, ина зеркало, машинка, стиральная машинка. Хуб, кухняш да, обыкновенная кухня, кухонный гарнитур, ина холодильник. Қати кухонный гарнитур, ҳамаш қати. Каси зана ошиҷон шава, ҳама чиш қати. Ҷаш агар ҳуй кине ина парда и дальше ина мерава. Шаҳра мебинед ина доми навай. Хона да доми навай. Хуб, усунша
каси зана дар насибаш кина бурбурӣ мехоҳам амада каси зана усунша худаш чӣ хеле кифора мекунад. ҳастани дизайни қати паталук маталуша ҳамаша кадагиян дӯстони азиз. бозии мода чӣ ҳастай чӣ нестай. бозии мода 5 квартирай мобайни 5 квартирада 2 духонай квартираи калонмон 4 хонай 1 коттеҷай 1 мошин Land Cruiser 300-ай 1 мошин Lexus RX 350-ай 100 дона конверт 500 сомонай 100 дона конверт 1000 сомонай ва 2 дона конверт 50,000 сомонай 1 дона конверти шоҳҷӯиза 100,000 сомонай 100,000 сомон имрӯзда дӯстони азиз шумо метонед ки $10,000 ам ҳисоб кунед да хай қир бозӣ ам хари бозӣ мекунад хай $10,000 ина номери хона номери 1 нишон додем номери 2 нишон додем номери 3 нишон додем номери 4 нишон додем ин хона номери 5 в общем дӯстони азиз хуш омадем бо як бор дигар мегӯм ман аз Тоҷикистон канали мо бидроен ҳатман подписатсия кунед билето ҳаст билето рафтестай харидорӣ кардам гирем зинда бошед. Ассалому алайкум, хуш омадем ба канали ман аз Тоҷикистон. Дӯстони азиз, ина хонаи мо номери 5, як хонамон. Ина қати мебелош қати ини мебел худаш $500 места. Диван, кровать, 18 куба кондиционер. Дӯстони азиз, ремонт как надо. Ини курпачо и временное. И курпачо ё временное ё мераванд. Фақат инами хонада фақат мемона, қолин мемона, инаи гардероб мемона, шпанер. Хуб, диван, кровать мемона, парда, марда ҳама чиш мемона. Ини чизо ҳамаш мемона, кондиционер. Ваннау, ҳоҷатхонау ҳама чиш, как надо, ина зеркало, машинка, стиральная машинка. Хуб, кухняшда обыкновенная кухня, кухонный гарнитур, ина холодильник. Қати кухонный гарнитур ҳамаш қати каси зана ошиҷон шава ҳама чиш қати ҷаш агар ҳуй кине ина парда и дальше ина мерава шаҳра мебинед ина доми нав и доми навай хона дар доми навай. хуб усунша каси зана дар насибаш кина бурбурӣ мехоҳам амада каси зана усунша худаш чӣ хеле кифора мекунад. ҳастани дизайни қати паталук маталуша ҳамаша кадагиян дӯстони азиз. бозии мода чӣ ҳастай чӣ нестай. бозии мода 5 квартирай мобайни 5 квартирада 2 духонай квартираи калонмон 4 хонай 1 коттеҷай 1 мошин Land Cruiser 300-ай 1 мошин Lexus RX 350-ай 100 дона конверт 500 сомонай 100 дона конверт 1000 сомонай ва 2 дона конверт 50,000 сомонай 1 дона конверти шоҳҷӯиза 100,000 сомонай 100,000 сомон имрӯзда дӯстони азиз шумо метонед ки $10,000 ам ҳисоб кунед да хай қир бозӣ ам хари бозӣ мекунад хай $10,000 ина номери хона номери 1 нишон додем номери 2 нишон додем номери 3 нишон додем номери 4 нишон додем ин хона номери 5. в общем дӯстони азиз хуш омадем бо як бор дигар мегӯм ман аз Тоҷикистон канали мо бидроен ҳатман подписатсия кунед билето ҳаст билето рафтестай харидорӣ кардам гирем зинда бошед. Ассалому алайкум, хуш омадем ба канали ман аз Тоҷикистон. Дӯстони азиз, ина хонаи мо номери 5, як хонамон. Ина қати мебелош қати ини мебел худаш $500 места. Диван, кровать, 18 куба кондиционер. Дӯстони азиз, ремонт как надо. Ини курпачо и временное. И курпачо ё временное ё мераванд. Фақат инами хонада фақат мемона, қолин мемона,
اینه گاردیروب نمیمونه شفانیر. خب دیوان کراوات میمونه، پرده مرده همه چیش میمونه. اینی چیزو همش میمونه، کانسانیر پانسانیر. ванна و حجتخونه و همه چیش какналай, اینا зеркало, машинка, стиральная машинка. خب кухняш да обыкновенная кухня, кухонный гарнитур, اینا холодильник, қати кухонный гарнитур, همش قطی. کسی زنه оши ҷонаш шава, همه چیش قطی. جاش اگر ҳуй кине اینا парда и дальше اینا мерава, шаҳра мебинед, اینا доми нав, и доми навай. خونه در دومی نوای. خب اصولش کسی زنه در نصیبش کنه بردبوری میخوام آمده کسی زنه اصولش خودش چه خیلی کفورا میکنه. اصلا دیزاین قطعی پاتالوک همش کداگیان دوستانی عزیز. بوزی مودا چی هسته چی نیسته بوزی مودا 5 تا کвартирай. مبین 5 تا کвартира да 2 تا дхонаай. کвартирай калонмон 4 хонаай. 1 та коттеджай. 1 та машин Land Cruiser 300-ай. 1 та машин Lexus RX 350-ай. 100 дона конверт 500 сомонай, 100 дона конверт 1000 сомонай ва 2 дона конверт 50000 сомонай, 1 дона конверт шохҷӯиза 100000 сомонай. 100000 сомон имрӯзда дӯстони азиз шумо метавонед ки $10000 ам ҳисоб кунед да. хай қир бозӣ ам хариб бозӣ мекунад хай $10000. эйна номери хона, номери 1 нишон додем, номери 2 нишон додем, номери 3 нишон додем, номери 4 нишон додем. И хона номери 5-ай. В общем, دوستان عزیز خوش اومدین. باید بار دیگه میگم من از تاجیکستان کانال مو بدروین حتما подписаться کنین. بلیطو هست بلیطو رفتسته خریداری کردن گیرین. زنده باشین. Ассалому алейкум, хуш омадем ба канали ман аз Тоҷикистон. Дӯстони азиз, ина хонаи мо номери 5, як хонамон. Ина қати мебелош қати ини мебел худаш $500 места. Диван кровать, 18 куба кондиционер. Дӯстони азиз, ремонт как надо. Ини курпачо и временное, и курпачо ё временное ё мераванд. Фақат инами хонада фақат мемона, қолин мемона, ини гардероб мемона, шфанер. Хоб диван кровать мемона, парда марда ҳама чиш мемона. Ини чизо ҳамаш мемона, кондиционер, пансионер. ванна و حجتخونه و همه چیش какналай, ина зеркало, машинка, стиральная машинка. Хоб кухняш да обыкновенная кухня, кухонный гарнитур, ина холодильник. قطی کухонный гарнитур, همش قطی. کسی زنه оши ҷонаш шава, ҳама чиш قطی. جاش اگر ҳуй кине اینا парда и дальше اینا мерава, шаҳра мебинед, ина доми нав, и доми навай. хона дар доми навай. хоб усунша каси зана дар насибаш кина бурдбурӣ мехоҳам амада каси зана усунша худаш чӣ хеле кифора мекунад. аслан дизайни қати паталок ҳамаша кадагиан дӯстони азиз. бозии мода чи ҳаста чи нестай бозии мода 5 та квартирай. мобайни 5 та квартира да 2 та дхонаай. квартираи калонмон 4 хонаай. 1 та коттеджай. 1 та машин Land Cruiser 300-ай. 1 та машин Lexus RX 350-ай. 100 дона конверт 500 сомонай, 100 дона конверт 1000 сомонай ва 2 дона конверт 50000 сомонай, 1 дона конверти шохҷӯиза 100000 сомонай. 100000 сомон имрӯзда дӯстони азиз шумо метавонед ки $10000 ам ҳисоб кунед да. хай қир бозӣ ам хариб бозӣ мекунад хай $10000. эйна номери хона, номери 1 нишон додем, номери 2 нишон додем, номери 3 нишон додем, номери 4 нишон додем. и хона номери 5-ай. В общем, دوستان عزیز خوش اومدین. باید بار دیگه میگم من از تاجیکستان کانال مو بدروین حتما подписаться کنین. بلیطو هست بلیطو رفتسته خریداری کردن گیرین. زنده باشین.
Ассалому алейкум, хуш омадем ба канали ман аз Тоҷикистон. Дӯстони азиз, ина хонаи мо номери 5, як хона хонамон. Ина қати мебелош қати ини мебел худаш $500 места. Диван, кровать, 18 куба кондиционер. Дӯстони азиз, ремонт как надо. Ини курпачо и временное, ё временное, ё мераванд. Фақат инами хонада фақат мемона, қолин мемона, ини гардероб мемона, шпанер. Хуб, диван, кровать мемона, парда, ҳама чиш мемона. Ини чизо ҳамаш мемона, кондиционер. Ваннау, ҳоҷатхонау, ҳама чиш, как надо, ина зеркало, машинка, стиральная машинка. Хуб, кухняшда обыкновенная кухня, кухонный гарнитур, ина холодильник. Қати кухонный гарнитур, ҳамаш қати. Каси зана оши ҷону шава, ҳама чиш қати. Ҷаш агар ҳуй кине ина парда и дальше ина мерава. Шаҳра мебине ина доми нав. И доми навай. Хона дар доми навай. Хуб, усунша каси зана дар насибаш кина бурбурӣ мехоҳам амада. Каси зана усунша худаш чихели кифора мекуна. Ҳастани дизайни қати потолок ҳамаша кадагиам дӯстони азиз. Бозии мода чӣ ҳаста, чӣ неста? Бозии мода 5 квартирай. Мобайни 5 квартирада 2 духонай, квартираи калонмон 4 хонай, 1 коттеҷай, 1 мошин Land Cruiser 300-ай, 1 мошин Lexus RX 350-ай, 100 дона конверт 500 сомонай, 100 дона конверт 1000 сомонай ва 2 дона конверт 50000 сомонай, 1 дона конверти шоҳҷӯиза 100000 сомонай. 100000 сомон имрӯзда дӯстони азиз шумо метавонед ки $10000 ам ҳисоб кунед да. Хай қир бозӣ ам хариб бозӣ мекунад, хай $10000. Ина номери хона, номери 1 нишон додем, номери 2 нишон додем, номери 3 нишон додем, номери 4 нишон додем. И хона номери 5. В общем, дӯстони азиз, хуш омадем. Бо як бор дига мегӯм, ман аз Тоҷикистон, канали мо. Бидроен ҳатман подписаться кунед. Билето ҳаст, билето рафтаистай харидорӣ кардам гирем. Зинда бошед. Ассалому алейкум, хуш омадем ба канали ман аз Тоҷикистон. Дӯстони азиз, ина хонаи мо номери 5, як хона хонамон. Ина қати мебелош қати ини мебел худаш $500 места. Диван, кровать, 18 куба кондиционер. Дӯстони азиз, ремонт как надо. Ини курпачо и временное, ё мераванд. Фақат инами хонада фақат мемона, қолин мемона, ини гардероб мемона, шпанер. Хуб, диван, кровать мемона, парда, ҳама чиш мемона. Ини чизо ҳамаш мемона, кондиционер. Ваннау, ҳоҷатхонау, ҳама чиш, как надо, ина зеркало, машинка, стиральная машинка. Хуб, кухняшда обыкновенная кухня, кухонный гарнитур, ина холодильник. Қати кухонный гарнитур, ҳамаш қати. Каси зана оши ҷону шава, ҳама чиш қати. Ҷаш агар ҳуй кине ина парда и дальше ина мерава. Шаҳра мебине ина доми нав. И доми навай. Хона дар доми навай. Хуб, усунша каси зана дар насибаш кина бурбурӣ мехоҳам амада. Каси зана усунша худаш чихели кифора мекуна. ҳастани дизайни қати потолок ҳамаша кадагиам дӯстони азиз. Бозии мода чӣ ҳаста, чӣ неста? Бозии мода 5 квартирай. Мобайни 5 квартирада 2 духонай, квартираи калонмон 4 хонай, 1 коттеҷай, 1 мошин Land Cruiser 300-ай, 1 мошин Lexus RX 350-ай, 100 дона конверт 500 сомонай, 100 дона конверт 1000 сомонай ва 2 дона конверт 50000 сомонай, 1 дона конверти шоҳҷӯиза 100000 сомонай. 100000 сомон имрӯзда дӯстони азиз шумо метавонед ки $10000 ам ҳисоб кунед да.
хай қил бо ҷамъхарӣ бозӣ мекунад, хай $10,000. Эйна номери хона, номери яга нишон додем, номери дра нишон додем, номери сера нишон додем, номери чора нишон додем. И хона номери 5. В общем, дӯстони азиз, хуш омадем. Бо як бор дига мегӯм, ман аз Тоҷикистон, канали мо. Бидроен ҳатман подписатсия кунед. Билето ҳаст, билето рафта истай харидорӣ кардам гирем. Зинда бошем. Ассалому алайкум, хуш омадем ба канали ман аз Тоҷикистон. Дӯстони азиз, ина хонаи мо номери 5, номери 5, як хонамон. Ина қати мебелош қати ини мебел худаш $550 места. Диван, кровать, 18 куба кондиционер, 18 куба кондиционер. Дӯстони азиз, ремонт как надо. Ини курпачо и временная, и курпачо ё временная ё мераванд. Фақат инами хонада фақат мемона, қолин мемона, ини гардероб мемона, шпанер. Хуб, диван, кровать мемона, парда, ҳама чиш мемона. Ини чизо ҳамаш мемона, кондиционер. Ваннаш, ваннау, ҳоҷатхонау, ҳама чиш, как надо, ина зеркало, машинка, стиральная машинка. Хуб, кухняш да, обыкновенная кухня, кухонный гарнитур, ина холодильник. Қати кухонный гарнитур, ҳамаш қати. Каси зана ошиҷон шава, ҳама чиш қати. Ҷаш агар ҳуй кине ина парда и дальше ина мерава. Шаҳра мебинед, ина доми нав. И доми навай. Хона да доми навай. Хуб, усунша каси зана дар насибуш кина бурбурӣ мехоҳам амада. Каси зана усунша худаш чӣ хеле кифора мекунад. Ҳасне дизайни қати потолокша ҳамаша кадагиам, дӯстони азиз. Бозии мода чӣ ҳаста, чӣ неста? Бозии мода 5 квартирай. Мобайни 5 квартирада 2 духонай, квартираи калонмон 4 хонай, 1 коттеҷай, 1 мошин Land Cruiser 300-ай, 1 мошин Lexus RX 350-ай, 100 дона конверт 500 сомонай, 100 дона конверт 1000 сомонай ва 2 дона конверт 50,000 сомонай, 1 дона конверти шоҳҷӯиза 100,000 сомонай. 100,000 сомон имрӯзда, дӯстони азиз, шумо метавонед ки $10,000 ам ҳисоб кунед, да? Хай қил бо ҷамъхарӣ бозӣ мекунад, хай $10,000. Эйна номери хона, номери яга нишон додем, номери дра нишон додем, номери сера нишон додем, номери чора нишон додем. И хона номери 5. В общем, дӯстони азиз, хуш омадем. Бо як бор дига мегӯм, ман аз Тоҷикистон, канали мо. Бидроен ҳатман подписатсия кунед. Билето ҳаст, билето рафта истай харидорӣ кардам гирем. Зинда бошем. Ассалому алайкум, хуш омадем ба канали ман аз Тоҷикистон. Дӯстони азиз, ина хонаи мо номери 5, як хонамон. Ина қати мебелош қати ини мебел худаш $550 места. Диван, кровать, 18 куба кондиционер. Дӯстони азиз, ремонт как надо. Ини курпачо и временная, ё мераванд. Фақат инами хонада фақат мемона, қолин мемона, ини гардероб мемона, шпанер. Хуб, диван, кровать мемона, парда, ҳама чиш мемона. Ини чизо ҳамаш мемона, кондиционер. Ваннаш, ваннау, ҳоҷатхонау, ҳама чиш, как надо, ина зеркало, машинка, стиральная машинка. Хуб, кухняш да, обыкновенная кухня, кухонный гарнитур, ина холодильник. Қати кухонный гарнитур, ҳамаш қати. Каси зана ошиҷон шава, ҳама чиш қати. Ҷаш агар ҳуй кине ина парда и дальше ина мерава. Шаҳра мебинед, ина доми нав. И доми навай. Хона да доми навай. Хуб, усунша каси зана дар насибуш кина бурбурӣ мехоҳам амада. Каси зана усунша худаш чӣ хеле кифора мекунад.
ҳастаи дизайни қатӣ потолок ҳамаша кадагиян дӯстони азиз. Бозии мода чӣ ҳаста чӣ неста. Бозии мода 5 квартира